Мардуми Ютуб, салом але. Э, бача, мана даромада. Тоҷик бача, ту да ҳамиҷае ку мана бон дорӣ. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракат. Исмоил, куҷо шудӣ? А бача, нав сар додам, 0,001 секунд шудаги не. Муғоти эфир сар додам, хом буда. Ассалому алейкум, биёем, бародаро. Эй, бачаи милиса омад. Хеле, бача, ту накунӣ, хеле метарсонӣ моро, даф кун ин шляпи милисагира монди. Хуб, салом алейкум. Оҳ, биё, бародарҷон, ассалому алейкум. Чӣ хеле, ошно? Сози, хубӣ? Хуш омадед. Хуб меша. Ими ҳозир эфира сар додам, ки шумо омадед. Хуш омадед. Гузаре, айбари боло раве, Муртазо акота бин. Хоб, чӣ ҳол дорем, мардуми группа? Ҳамин манам ҳамин нав эфира сар додам, ки шумо омадед. Алҳамдулилло, хуш омадед, ба худо. Соз. Соз кардӣ, ба худо, омадед. Хуш омадед, додар. Гузаре, шине, ба ҳазир шине, яво ҷои тозада шине. Тоҷикбача, салом алейкум. Е, бача, эфири ман часпид, чӣ хеле шид? Кани, нависа ягон чи, чӣ хеле шид эфир? Кани, мардум? М? Дар чӣ ҳолу дар чӣ кору? Салом, додарҷон Исмоил, имрӯз дар эфир то саҳара мешинед? Не, навани ми яду акар, яду додара ҳиҷома гирифтам, бекор шудам, ака, эфир кардам. Ҳозир там чой мехӯрам, мехезам, мерам, хоб мерам ягон соат пас. Заказ кардем? Хоб, Муртазо, закази акао там гирба. Агар насиб боша, ватан мерен, а, Исмоил? О, алҳамдулилло, иншааллоҳ, иншааллоҳ, пагоҳ ватан, пагоҳ ватан. Харгӯшак, салом. Ой, харгӯшак, я эфири мо да харгӯшак пайдо шуда. Ассалом ва алейкум ассалом. Пага гӯштин мери? Киҷо дай гӯштин? Киҷо дай гӯштин? Ман пага худам Тоҷикистон мерам. Манам пага насиб боша, мерам. Пага гӯштин мери? Киҷо дай гӯштин? Ёвонда? Э, не, ман пага худам Тоҷикистон мерам. Харгӯшакҷон, харгӯшак, чаро ту касал шудӣ? Салом, сози, хубӣ, ака Исмоил? Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракат. Ака, муборак шава омад омади моҳи шарифи Рамазон. Раҳмат, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Накурени, что ли? Бо инаш сар кард саян брагмишапа. Ай, худмон халос шудем, дату задем. Салом, Исмоил, чо кардӣ? Салом, зур, чо кардӣ? Ҳай, чи, ҳама хуб, зиқ мекунем мо ғарибора. Алҳамдулиллоҳ. Чо зиқ мешӣ, мавҷи гул? Ҳама ба салом. Афсонаомӯз, салом алейкум, хоби хуш. Шумодам хоби хуш, хоби хурдтаракон. Эфирҳои ман ранги хоби хурдтаракон шуда, хоби калонакон, хоби хурдтаракон не, хоби ғарибон. Салом алейкум, бародар, сози хуби, падар модар созан, алҳамдулилло. Ака Исмоил, ҳиҷомада гап нест, саломат бошӣ. Кӣ несонда? Ту нестӣ? Гап нест, зинда бошӣ. Мин додара ҳиҷома гирифтем. Ҳиҷома чӣ хел хи? Зинда бошӣ. Морам ғарибем, ака, зинда бошӣ. Худованд сафари бехатар диҳад. Омин, омин. Рамазонда ягон фикри аксия дорӣ? Агар боша, манам қуш дастгирӣ карданда хайр карданда. Гап нест, Фирдавс Расулов. Дорем мо, иншаалло, як фикри хуб дорем Рамазон. Ака Исмоил, таваллуд чанда? Ака, инсони аҷоиби ай масчӯй, ака. Не, ман аз шаҳри Ваҳдат айдиаси меган. Не, ман таваллудам 93. Иқа завашка хоҳем. Салом аз номи бачаҳои пан. Бачаҳои пан, зинда бошед. Кадубашир ҳаст, ака? Не, хеле авқото надорем ба пеш, Исмоил. Саломат бошӣ, Исмоил. Салом аз Ваҳдат Сити, биги бахарум. Саломат бошӣ, ака Исмоил, созӣ меша, ҳама каса созен, хубен. Он нафарое ки салом додасен, саломат боша, Аллоҳ нигаҳбонтон. Ана, салом алейкум, мерай, мо зиқ мешем. Не, зиқ нашав, чӣ ба зиқ мешем? Чӣ ба зиқ? Оҳо, манам ай Ваҳдат ҳастам. Беҳтарин инсони, ака, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат, соҳ саломат рафтӣ омадан кай. Ҳоли равем ку, соҳ саломат ба ватана расем. Ҳозир омадана фикрша надорум, рости гап. Бо иншаалло ягон қайсе мебием, охи кору бору намеша парфта рафта. Ака, қурутобхона якто дар Москва кушоед барои мо. Чанд рӯза меравӣ ватан? Ҳозир ҳечи гуфта наметавонам. Продукташ тани ман ош повур ва хайро дастгирӣ шумода. Ба ҷону дил, ба ҷону дил. Салом, бачаҳои айнӣ, зинда боше, бачаҳои айнӣ, салом алейкум. Э бача, тоҷикиш кун, кадубашир, ширчой, шакароб, отала. Меша, салом аз номи Тоҷикобод, зинда боше. Ака Исмоил, Тоҷикистон омадиян чӣ хел ҳамсӯҳбат шавем? Мерам ҳамун Тоҷикистон дум ҳар рӯз. Салом ба мардуми Ваҳдат расон, омин, брат, зинда бошед. Ҳар рӯз ҳамун Душанбеу Ваҳдат дума. Братан, чӣ? Бегӯш 200 сом, гӯшти 380 кило мешавад ино? Аксия охи? Аксия 200 рубла мекунам, бегӯш. Аксиярам қариб ба бучавиш омадаю. Успеть мекунан оли. 20 кило биринҷ мераса. Эҳо, иншаалло, зиёдтӣ мекунам, бародар. 20 кило биринҷ аст. Хайр кун, иншаалло. Аллоҳ қабулш гардона, беҳтарин хайр мешавад. Чандин ғариба сер мекунӣ, бародар. Бегӯш мегам. Чӣ бегӯш? Қуртоб бегӯштам аст, ба гӯштам охи чанд кило гӯшт дар кора? 20 кило да? 20 кило да акри хе гирем, бародар, мо як якним ба як мекунем. Агар 20 кило, 15 кило мешада. Як ҳамсинфам ҳар рӯз аз шумо мепурсад, чӣ бугӯм ша? Чӣ мепурса ай ман охи? Чӣ мепурса ҳамсинф? Аввал го ҳамсинф нарай омода. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Салом алейкум, бародар азиз Фараз, зинда, ва алейкум ассалом. Ваҳдатиҳо шери нора, саломат зинда бошӣ. Омин, раҳмат, саломат бошӣ, Исмоил. Ҳамон 7 гектар гандум задӣ ку, нақл кун. Сафаралӣ Ғозиев, шумо видеоро прямой эфир шадроин тамошо кунен. Ӯ қаки видеоро тамошо карден, ҳама ҳақорат дорам ман ҳамҷода. Ҳамун зувашка тапарто. Навам нагирифтам. Ака Исмоил, чака мефурӯшен? О, мефурӯшам чака. Мега қатиш гап занам, ёд дорам. Бира гум шав гу, баъд ман чени оташ мешавам. Ман хеле коро намекунам. Як савол, бародар. Чӣ савол дай, Билолҷон? Салом алейкум, ака Исмоил, сози хуби, бачаё ча, Алло нигаҳбон боша, бачаё ча. Саломат бошӣ, Наҷиб Бодов, салом. Исмоил земляк, чӣ хеле меша соз, Наҷиб. Шери нари, зинда бошӣ. Чӣ гирам, бародарҷон, ту мана гап. Чандта заказ карагӣ? Дар тори қурутов гӯшти казан мереза, қайла қайлара мереза дар рӯз. Тобаи мардуми мо даже дар жвачка гап меовад. Ма кони бодом лайка задам, зинда барои ҳамо гуфтум, ма гуфтум кор. Хай, Исмоил брат, баъди оша хӯрдан мерем разбор, гап нест. Разбори чӣ буда? Коротон созам, бародар, алҳамдулилло, мешава, раҳмат, созтем. Хоб, братишка, нос мефурӯшӣ? Не, нос намефурӯшам ман. Дар ватан накарди ҳамин ошхонара. Мешава, иншаалло, дар ватанам мекунем. Всем салам алейкум. Ва алейкум ассалом. Мадина ҳамноми духтари ман буда. Лайка бугай, Краснояр, зинда боше мардуми ки. Муниса, салом. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ака, иншаалло, омадум Питер, миём ошхонат, акция кунӣ неки? Гап нест, меҳри ба гул, гап нест. Салом алейкум, сози, Исмоил, меша, раҳмат, ош мехӯрему разбора худат кун, брат, ки дад разбор надора, бугӯ. Гап нест. Ҳамун документҳои гумшуда ба пайдо шуда, дуз овардуш? Не, наоварда. Номерота мегуфти, Исмоил, номером дар ҳама комментариҳо, дар видеом аста. Салом алейкум, кай мери? Пагоҳ дар ваъдат кун, бирем ошхонат, мо дар Москваем. Иншаалло, мешава, бародаро, дуо кунем, мешава. Э, брат, скидка дар казан дига намешава, дар Хуртоб ҳамин рӯз, рӯзи охирон ша. Исмоил брат, бачаҳоя гап гап парасон, дар хонашон испан нақапанд, ки статья мезананд. О, вазъият безеба, мардум, эҳтиёт кунен, дар раҳу рӯ эҳтиёт кунен. Вақте қати одамо гап мезанӣ, боз жвачка гап задан, э, дига иниш ноҳурматӣ, вайш ноҳурматӣ, вайш ноҳурматӣ. Ян ҳамуд гав мезанем, бародаро, ки як ҳами худтон ҳами тозаву покиза нагирен. Баъзет қати отат ба тахти пӯш мезанӣ, линго дар осмон гав мезанӣ, бо ҳами мебиёй дар иҷа мана насиҳат мекунӣ. Салом алейкум, айноми бачаҳои ваҳдат, зинда бошӣ. Мара Москва даем, саломат бошед. Салом, Исмоилҷон, ману Байдило, зинда бошӣ, куҷо набошӣ, ака, да ҳаққат дуо мекунам, зинда бошӣ. Кадом Байдилои худ дӯстуфу Байдило, кадом Байдило боша? Ака Исмоил, як рӯз занг задам, қатит камтар гап задам, изо кашидам, худама шинос накардам. Соз карӣ, шинос мекарӣ, ягон гап мегуфтам. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Салом алейкум, брат, билет нарх шай Питер, Душанбе? Номерои мебардоштагӣ, номерои мебардоштагӣ ҳамн видео дай ҳамаш. Бача оча, беҳтарин акаи, худо нигоҳ, саломат бошӣ. Харгӯшак, саломат. Статья барои чӣ боша? Эй, вазъият безеб шудага, эҳтиёт кунем, мардуми тоҷик, беҳад рейдои сахти ва бародаро дар роҳҳо чӣ гап шуда, илтимос, беҳад рейдои гиза. Исмоил, ҳозир мерам қурутохир, жвачка шате. Тоҷикистон равӣ, эфир кун, гап нест, иншалло. Салому алейкум, муборак шавад сару либос, раҳмат, саломат бошӣ, Париноз. Салому алейкум, бародаро, фақат барои ош гап мезанем, барои свет нест. Шаш нафар талафот карда. Шумо блогеро фардо дар рӯзи қиёмат чӣ ҷавоб мегӯем? Чӣ гав занем, бародар, ба гуфти ту чӣ гав занем? Блогер ай даст чӣ кор мебиё? Блогер ба тра световоя, электрика ё дар кони кумур кор намекунад, ё блогер печкасоз кун нестай, ки рава печкаҳои вайро нав кунаву турбоошона такаву. Бародар, аҷоиб хи гав мезанед. Блогер чӣ кор мекунад охи? Блогер ба гуфти ту чӣ кор мешавад? Шумо блогер ай политику, политика ай журналисту фарқ намекунед. Салом, мардуми ёвон, зинда бошӣ, домои то Душанбе. Чӣ гап, ака Исмоил, рей дар Москва, Питер, тамоми ҷои Россияда. Ака, чӣ ба дар эфир мекунӣ, чӣ ба дер эфир мекунӣ? Охир клиент доштум, клиентҳома то ҳиҷомашона гирифтум, ҳиҷомашона гирифтум, инҷа шишиян дар пешим. Ҳаминора ҳиҷомашона гирифтуму давидум, омадум, эфир кардам. Гуфтум, оли ман соати корӣ мегузарад, бо ойлик ма наметиҳам. Исмоил, Душанбера медонӣ? Воҳ, Душанбера медонӣ, мегаӣ? Тари нагӯ, ака, неким ҳами гапот чёткиян, зинда бошӣ, раҳмат. Испан нақапен дар хонатон, ки қисми о испандам эҳтиёт кунен. Э. Эҳтиёт кунед, ки испанда статья кушодагианд. Дар хонаҳотон испан надошта бошед, ки мебиён меқапанд, статьяи ҳамун нашаву герай ҳамаш. Фаҳмиде, на? Испанда дар Россия статья кушодагианд. Дар хонаҳотон нагирен, ки вай статья ҳамун гера мешавад. Чи ай 5 то 8 сол метаҳам фирдо. Ака Исмоил, омади, як хуртоб мекунӣ, мехӯрем. Гап нест. Чӣ гапу хабарай ку, нақл кунед? Исмоил, омади, як хуртоб мекунӣ, мехӯрем. Гап нест. Ака, Ваҳдат мери пага? О, иншааллоҳ, пага Ваҳдат мерам, хонам Мадина. Мадина чӣ ба ки, ака? Чӣ ба ки, ака? Ма буқа бизнес кардисам. Зинда бошӣ, Меҳроб. Алло дар касби корут баракат диҳад. Эй беақло, шумо масъулият дорем, бекало ягон ёрдам дар корай, фақат муҳоҷиро ёрдам кунед. Шумо ҳамчун журналист бигӯен дарди мардума. Мо журналист нестем охи. Дар киҷо ман дипломи журналистӣ дорам? Турам иними телефон дорӣ, манам телефон дорам. Турам Ютуб кушодагӣ, манам Ютуб кушодагим. Ман фақат прямой эфир мекунам, видео мепартом, ту намекунӣ. Ҳамин турам видео ку, прямой эфир ку, меши блогер. Видео ку, парфтан гир. Чӣ зедори, чӣ дарди дорӣ? Видео ку, гав зан, хихта съёмка ку, гав зан, тамом, меши масъулиятнок. Ай, буфаҳмонен, чӣ гапа? Ака Исмоил, тоқит ку? Мезебад, мезеби тоқи. Тоқим хона да зур ку. Зинда. Дар Тоҷикистон чӣ испан дошт? Не, дар Тоҷикистон не, дар ҳамиҷа. Тут все из Таджикистана. Да, Имрон Алиев, бро, дафша ҳамиҷа. Ай Тоҷикистон чӣ меёрӣ, брат? Чӣ биёрам ай Тоҷикистон? Шумо дар Москва, дар Душанбе? Ман дар Маск, дар Питер. Блогер маънеш лақилақ мекунанд, тамом. О, Исмоил Мирзоев, рост мегӣ, блогер маънош лақилақ. Инама ту ба мана боакл. Ака, ту меоӣ? Бобоша нагуфти блог бигира. Э, вай намефаҳма. Брат, ай Тоҷикистон 1 кило қурут биёр, илтимос. Гап нест, дар ин магазини мо қурут ҳастай. Э, мардум, гес дар дасти Исмоил нест. Аҳамият нате, додар, аҳамият нате. Ин мардума, ин мардум обиженный мардуманд, фаҳмидӣ? Ранҷида шудан ина намедонанд гузнашон ай ки гиранд. Линги ҳар кара хойдан мегиранд, фаҳмидӣ? Ино намедонанд, ранги о сагои девонае, ки кӯчада сар метиҳанд, шон ҳамара сир мекунану мегазанд ку, иноам хелиш деган. Исмоил, чида қурутови шумо гӯшт надора? Ҳам гӯшт дора, ҳам бегӯшта. Чуа аждагар калтакалос. Ака, иштиҳо надорӣ ё мазза нест? Фарҳод, рот закрой. Азим, ты тоже закрой. Кафе то соат чанд кор мекунад? То соати 11, 12 шава. Тура ба Исмоили раиси дзюдо путать кесам. Малиш, брат, ман ҳамун бача водитель дальнобойщик гӯш шинохтӣ? А, шинохтум. Сози, братҷон, хуби, тенҷӣ? Чӣ хелай кору боро, чӣ хелай саломатӣ? Хубай? Дар киҷоӣ? Гап нест, шумо да барори кор, саломат. Комментҳои безеб на менависанд ку, ира ягон оқитоқ менависад. О, пас назан. Дима Исроилов, как раз я в Питере, магазин ба қурутхарӣ мерам. Биёин, барод, биёин, биёин. Ака Исмоил, баъди қуртоб чӣ акция меша? Ҳичи, Тоҷикистон мерам баъди қуртоб. Рамазонда ба фикрам ба сар мекунам. Додарам амҷай Рамазонда оз, иншааллоҳ, то вақта кани, то вақта Аллоҳ подшо. Мумкин Рамазонда бегаҳиё мумкин ошу чӣ сартем. Ҳоли хай аниқ нест, саи чиза аниқ кунам дар кора. Аз ин номерота парта. Кастамушина, 160 километри ай Питер. Аллоҳ нигаҳбонтон, дар раҳу рӯ эҳтиёт кунен, ака, дар раҳу рӯ худтона эҳтиёт кунен. Салом алейкум, айнои бачаҳои Қумсангир. Бачаҳои Қумсангир, зинда бошед. 16:00, 16:00, зинда бошед. Аз бачаҳои Екатеринбург салом. Зинда бошед, бачаҳои Екатеринбург. Ака Исмоил, ака Исмоил, Тоҷикистон да сивиторо кушта сиднян, шево эфир када наметонем. Хай, иҷи ам надора, шаво хона да эфир мекунам. Хонагиҳо қатъӣ. Мо ҳамон тоҷик, бас кунед, илтимос. Бале, свет фаровонай дар таҷикӣ, ҳама гап дурӯға, свет ҳаст. Не, дар ГЭСи Норак чӣ садамае рух додагия, барои ҳавай светҳои хел шудага. ГЭСи Норак ки ҷоиш кадому столбаеш кафида. Чӣ баи хеле комментҳоро намехонӣ? Хондесам ку, Сироҷ Валиев, любойша хондесам ку. Иштиёи таом, иштиёи таом, рейд дар Москва рафта ё дар Питер? Ҳам дар Москва рафта, ҳам дар Питер, дар ҳар ду ҷош рафтеста. Дар Москварам аст, дар Питерам аст. Сироҷ чӣ нависонда? Ай, аломати саволи маҳшара монда. Чи, Сироҷ, чӣ мегӯӣ? Кани смси ту? Охи ман то болоро рафтам, ягон чӣ наметавонам. Ҳамон дал баёборо, ака, чон. Сироҷ, ту чизе нависондагӣ наомадагия чӣ? Ака Исмоил, чоя бизан, сарта тоза кун. Исмоил, шумо патент дорем? Ҳозирашта ҳичи, патентам гузаштагия, срокаш сӯхта. Э, ака, аждата як чишнам бирез, охи чоя бинӯшем. Зинда бошӣ, Ромиш Набозода, саломат бошӣ. Овардана заказтона, чӣ хел аёқот? Чанд нон? Нон оли, ба фикрам, нон нест. Муртазо, нон набудай? Фатир меша, меша, биёр шуно, биёр шуно. Ман нона 10 таша фурӯхтум, охи як кило дова 10 нона фурӯхтум, худ бо бенор будем. Алло, маладой, маладем, ака, зинда боше. Кароматулло Саиду, маладем, чӣ ша? Салом алейкум, шумо созем, меша, раҳмат, ака Исмоил, ба пеш, саломат бошӣ. Э, ака, аждата, зинда бошӣ. Алло, маладем, инстаграм дорӣ, ака? Бале, инстаграм дорум, Исмоили Тоҷик инстаграм. Ба пеш, Исмоил, саломат ва авқот зурай. Муртазо, фатира биёр. Ака Исмоил, адреси кафера парто, ма бирам, як қурутоб подарка мекунӣ? Гап нест, биё охи. Исмоил, шумо гражданин несте? Не, не, ман гражданин нестам. О, нимта, нимта, ята фатир баршонаву, ята ё нимта биёра? Нимта, нимта биёр. Исмоил, шумо не, не, ман гражданин нестам, ман ҳуҷҷат надорам. Ака Исмоил, бугӯ фатира биёра, авқотмон хунук шуд. Кияй Самири хел нест? Бачо, шумои бачо, ягонта кияй та фатир заказ кард? Ака Исмоил, алейкум, ҳами кафе хитай, ака, кушодаги як сол мешава, бобо тешача тешаевич. Зинда бошӣ, бародари азиз, саломат бошен, хуш омадем. Ака, маънои мигрант чия? Маънои мигрант ғариб. Хориҷӣ меша мигрант. Исмоил, чӣ дида, шумо қонунро риоя намекунем, патент надорем? Патент доштуму чекша, рӯзи супоридани чекша ёдум ромада, як чиқот фаҳмидам, 12 рӯзаш гузашта буда. Ака, курткат ганда маъқул шуд, намефурӯшӣ? Дар магазин пур, равай магазин, хар. Охи биология чист? Био ҳаёт, логия таълимот. Хай, барори кор шумода, ман мебаром, хоб мерам. Зинда бошӣ, хобои нағз. Пешравӣ мехоҳам, ака, только вперёд. Саломат бошӣ. Дар кӯчаи Питерен? Метро Приморскида. Ҳиҷома нем дорем? Бале, ҳиҷомарам дорем. Омад такситон? Аҳад, чо кари, Аҳад? Нарафтӣ? Не, дар прямой эфирам кор дем охи. А? Намери ҷо? Куҷо? Тоҷикистон. Пага меравам. Чо карди ту? Ту хона рафтӣ? Хонато нарафтӣ? Кияда? Кия қати ки даиҷа? Оли бовод ба сарат мебо, боз зада зада мебарад. Бачаҳо, водители кор мекунам, путёвка гарениш штраф 30 000 то 50 000 мезанам. Дар Қумсангир дина вообще свет набуд. Зинда бошӣ, шери нар, хеле хушҳол шудем бо суҳбат, дӯстона. Саломат бошӣ, ака. Трудовой патент Российской Федерация чӣ хел бояд биспорем? Намедонам, рости гап, насчёт документация намефаҳмам. Қонунро риоя кунен, ҳаматон патент сипорен. 7500 рубл не, дар Питер 7500 нест, 4600. Чор шашсад. Кия да беран саго? Сагоан да беран. Ки гуфт абда? Ами ту гуфта бошӣ, значит, мешавад. Эй, не. На бро, берун охи, на хапа набаранта бо. Ӯ дафъа бурда махам каранта бо. Чӣ гуфти шумо? Адел бурданта? Ба худо, Адел бурданта? Ба чӣ гуфтӣ? Ба чӣ гуфтӣ? Гав зади қитшо? Эй, аҳад, аҳад. На русский хорошо знаешь, гуфтӣ? Ба чӣ гуфт? Дар Москва дорӣ залё ки не? Ба чӣ гуфт? Не, надорум, як як зан дорум. Мешава ки фактивный документ кунем. Бобаша задум, шапоқа дапуш задум. Баба сварка киши дарум. Бахдо. Сварка надорам, дига. Ҳама банду манду. Чом сила, Исмаил. Ака, роста бугӯ, чанд зан дорӣ? Якта. Шароф амера? Иломин Исмоил, барори кор, ҳамеша дар хизмати падару модар бошӣ, бачаҳо. Тоҷикистон мери? О, Симиган мерам. Симиган? Вай куҷо мера? Май Симиган май. Вай куҷо мера? Ки? Шароф 9 километр. 9 километр мера. Э, май хеле пул нав ҳама чӣ мада? Надодӣ манда. Э, додар. Қашқабулоқ, Симиган. Неста хи. Лиҷат. Қашқабулоқ, Симиган, Лиҷат. Не, вай Симиган усдай. Дара, дара Роми. А вай Роми дустай, мо дигестем. Всё с тобой понятно. Бо хурдеси ку? Не, чой хурдесем, тамом. Чанд сола яка? 30 сола, 31 сола. Фақат чой хурдесам, тамом. Иштиҳо нест, мазза гирехта. Бахто нимҷо ман дидам, бахто. Бахто. Риш мега мега нимҷо ман дид. Баъдум хиш гирифтам. Не? Бахто. Овози шамса не, аҳад меган я бародара, аммо аҳада. Дурӯғ мегӯй, сета дори, дуи гаша фаромӯш кардӣ, занакота. Руста. Ҳамна гардон макун. Че? Копия заграна. Аҳада бурдиан милисо ку. Хуш омадӣ, бародарҷон. Хуш омадӣ. Мо тоҷикои тоҷ ба сарем аст. Е, бахто аэропорт меқапа шуд фурӯш. Чуа? Конечно, меқапа. Маҳкама ки даҳазо. Чуа? Бахто. Ранги ки Нозим бурӣ. Нозима чо кара? Қабидан ку буту шуд да аэропорт. Да иҷа ё да уҷа? Не, ки асоб асоб зан зан. На, ман нафаҳмидам. Агар розӣ бошӣ, документ кунем. Документ чӣ хеле мекунӣ? Салом, ай ғарб, мо мардуми ғарб зинда бошем. Да народный Қурутов арзон шуда. Да народный Қурутов арзон шуда. Чанд шудай? Аки Исмоил, ба пеш, ҳама вақт зинда. Ин камтар маззаш нест, аҳамият. Зинда бошӣ. Аҳад сару дар лаҳат. Ғавет яки ави рӯзи дроз қаравули ави территорияи. Саломат бошӣ, манам ришм қади риши тирай намедонам, мегирам, намедонам, рости гап. 215 рубл. Ҳо. Намедонам, охи, ҳами Россияда ҳама ришоро бурда трошисиян ку. Штраф каресия. Салом алейкум. Эйни ми ришое ки Гуфти гапо дароз дароз аю бас сару фукуш тоза караги нест чи айко ам хелиёро. Э ҳаму сағира кани анор меовар дак ӯ нархи пиёза мезананд каниша шустрияк буда. Вай рафт. Ӯ шустрияк халас шуд. Ака қурутоб чанд сум? Қурутоб 200 рубл аксия буд, ози буд шуд аксиямон. Айс баъда қимат нашавад. Рӯд сиёҳ аблаҳ. Рӯи худат сиёҳ аблаҳ. Рӯи ман киҷош сиёҳ? Ягон ҷом сиёҳ нест. Ҳамеша Аллоҳ туро нигаҳдор боша, бародар Исмоил. Саломат бошӣ, Гулбидин, Гулбидин зинда бошӣ. Ман хеш тавори Раҳими Ғарбӣ мешавам, касе мушкилӣ дорад? Не, иншааллоҳ. Гӯшам қати Раҳими Ғарбӣ. Бе аксия 400 рубл. Зинда бошӣ, риш барои шерои нарай гумроҳ. Бародар, охир риш қати трошидесиянд, ҳами рейд қапида бурда ришоро трошидесия. Ман чӣ гапи хато задам? Охи сафар 07 077. Ман чӣ гапи хато задам? Риш қати да ҳами Питер касера меқапам, бурда ришошоно паст кардесиян, трошидесиян. Рейд рафтесай. Аҷоиб хел одами. Ман чӣ гапи хато задам? Паату мана ҳақорат дори хел. Чӣ гуфтӣ, бародар? Чӣ гуфтӣ, ошно? Мекунам, 5300 рубл штраф мекунам. Ҳоли бо регистратсияҳое ки дар база данных буд, ягон тиш набуромада сай. Баъзашон чӣ хеле караган, ягон регистратсия намебуро аз номи бачаҳои райони. Зинда бошӣ. Ба пеш худованд. Гуфтӣ ришошон дароз кима чӣ хел? Э гумша па пахтаҳои гӯшта тоза кир, тасиё кунам. Оқи падар, охи бар падари тарбиятгарат налат, саги лаин. Гражданин Россия намекунед? Мекунам, охи ҳами як сол ҳуҷҷатҳома супорида будам, гуфту мекунам, ҳамон вақт чӣ хеле шуд ки ҳама кором ҷазир шуд. Э ман чанд бор гуфту мекунам, накардам. Чанд бор шанс ғалтидагай, накардагим. Чӣ хел ҷавоб мегӯӣ, гуфтӣ дафшақ. Рост мегӯм охи, ва ин мошенника и аз има бовар накунед. Я Али буд, даётон аста, хча телехи Раҳим гирифта буд ку. Шакарои ба куни пиёз барои авлоди шӯлагия мешавад? Шакарои ба куни пиёз барои авлоди шӯлагиё мешавад? Як зан роҳати ҷона, дуюм зан балои ҷон аст. Не, ин хат гап хатои Фарҳод. Ин гапа нагӯ, бародар. Ин гапа нагӯ ки гунаҳгор мешӣ. Ин гапа ини мардакои ману ту бори мардакои беғайрат бурорага. Русский язык не знаете? Нет, не знаю, Мадина. Салом алейкум, бародар Исмоил, сози хуби, саломати хубай. Номерои консулгарии Тоҷикистоно чӣ хел дар Питера? Навис, дар личкаи ман навис, роид мекунам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоб, салом алейкум. Ва сафар бар падари ту бори яка насиҳатгару мусулмон. Охи ними хитона мусулмон мегирен, даҳани фачитра бинда. Салом алейкум. Ва алейкум Исмоил, ака Исмоил мобайни мо бачаҳои айни қишлоқ. Салом ба пеш, зинда бошӣ. О ака, дар барои ҳама ҷо дар рафтисай охи. Мадина тине таҷичка. Салом алейкум, добрый добрый вечер, добрый вечер. Ягон фоида дора гражданин Москва? Салом алейкум, ра салом алейкум, ака ва бача ҳолирам нарафтӣ ватан ё аз барф тарсиди, ака? Мерам иншаалло паго. Соати чанд мепари? Соат 16:45. Салом алейкум, агар машта сафар даҳаната дор аз семья ҳақорат накун. Салом алейкум, точно не знаете, чи не знаю. Ака, як савол дошт, гӯш мекунам. Ака, ки ҷо даин Исмоил бародар беҳтар биё бисёр чиз шун мекунем. Охи да асабо мераса. Вай ман чим чӣ гуфтам, вай чим чӣ ҳақорат дора мана па. Братишка, чӣ хел сози? Алҳамдулилло, мешавад соз. Салом алейкум, ва алейкум ассалом, айнои Панҷакен, салом, ва алейкум ассалом. Исмоил, Коля чӣ шуд? Коля ҳичи, Коля дар зиндона. Колеро ягон хабарша нафаҳмидам, ози ягон чиша нафаҳмидам. Коля чия, чӣ хеле шуд, намедонам. Хоб, э чо мекунӣ ҳами эфирда? Эфир чо кара? Не, яъне таҷик зинда бошӣ. Салом алейкум, акаи корот. Е ҳақорат дора ака. Ака Исмоил, нерӯчид накун ҳам. Ҳама гап қати сарта вайрон накун. Салом алейкум, сози хуби, бародар Исмоил, ба пеш зинда. Бариш дар границарам пурсупос доранд. Ҳама ҷои Россияда бариш проблема каресиян. Касе ришиш баланди ҳами хеча проблемаш каресиян, ришҳоро пас каресиян, штраф кардесиян. Иним хеле, короче, дар Россия сар шудагай масъалаи риш. Билет поезд Тоҷикистон ҳастай? Билети поезд Тоҷикистон ай Волгоград ай, тамом. Салом алейкум, Самарқанд, зинда бош. Сафар акаи мара ҳичи нагӯ, зинда дар самолёт шишти, да ғарибо дуогӯ бош, зинда бош, саломат, бачаки ванда. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Исмоил, ростай мегӯянд, Тоҷикистон меравед, дигар ҷода лагарай. Лагарай чия? Ришаки лангари чӣ шид ба? Ҳичи, ре телефонро кардесам бо ака. Ҳо, Тоҷикистон ба пеш, дар граница ре телефонҳоро кардесиян. Бародарое ки граница мерен, як бор мана хуб гӯш кунед. Кадом бародарое ки граница сафар мекунен, граница гузаштаниен, пересекать карданиен, особенно границаи Қазоқистон через Самараву через границаи через вай Челябинск. Пеш ай граница рафтан, бародаро, сар рӯтона шӯен, хушрӯ тоза кунен, хитона ришотона гирен, пас кунен, хушрӯ кантовка кунен, чётко кунен, ки бародаро, айс буромадан ҳичи намегӯянд тона, ай усу гашта дуромадан да намемонанд тона, дуромадан гардондесиян. Чанд касаша депорт кардесиян, ай ҳамун ҷа визаша маҳкам кардесиян, депорт кардесиян. Барои ҳамин эҳтиёт кунед. Кадомҳоитон ки граница мерен, эҳтиёт кунед, бародарои азиз. Баъд дар ҳамин Россиярам эҳтиёт кунем, ки ҳамин қапида бурда ғам додесиян, рейдои сахт шудесай. Намедонам, чӣ гапае, ки бас кунен, илтимос. Ахора ҳамин бачаҳо ӯ рӯз граница рафтан, границаи Самара, ҳамин тағои граница Самара рафтан, ай Самара депорт кардан авая, як мошина ҳамаша депорт кардан, қати водителиш депорт мекунанд шуно. Водителя қати шофириш, қати мошини, ҳамашо, ҳаму я экипажа ҳамаша депорт мекунанд. Привет, неважно, привет. Ё ки ям экипажа вай мекунанд, ё ки ай ҳамуҷа я экипаж мешаванд, депорт мекунанд шонам, хеле мекунанд шон. Короче, ҳаминҷа як тағоӣ буд, қати ҳаминҷа ҳаваям депорт кардам. Сейчас где ты, Россия? Не, ман дар Россия, дар Питер. Ака, як чӣ мехӯри? Э, чой хӯрдесам, тамом. Шуморам не ки як чи ҳами чой хӯрӣ, ама авқотхӯрӣ мана гуфтен да. Дар комментариҳо ҳақорат, дар иҷа ҳақорат, дар охи шумо худтон падару модар надоред, хоҳар надоред, зан надоред, духтар надоред? Охи паат ин қадар ҳақорати вай даҳана ё туалет паат, баъзе дам даҳантон бемаънея, ки дар ҳамин комментария менависӣ. Охи ҳамо ҳақорати шумо чӣ фоида мегирен? Оному та ҳақорота менависӣ, менависӣ, ман мегирам, як кнопка қати удалитьш мекунам, меравам. Оному қадар вақте ки ту сарф мекунӣ, мана ҳақорат мекунӣ, ҳамо қа бефоида мера, бо ҳам гуноҳ мегирӣ. Бахта чӣ қай ҳақорат мекунӣ? Ягон гап дорен, ягон нофаҳмоӣ, ягон чи ҳастай, занг занен, дар телефони ман гав занен. Ина ҳазор раҳмат, Аллоҳ падару модарша раҳмат кунен. Имрӯз як бародар занг зад, гуфт: «Исмоил, мо ҳама видеои туро тамошо мекунем, чо та ҳамин видеои последний времяат мо да маъқул неста». Гуфтам: «Кадомаш имина?» Гуфт: «На, дар бораи пода гав задеси, дар бораи гандумдарав гав задеси, дар бораи мактаб нонхӯрӣ, хеле хеле ҳамин чизҳоро накун». Мен, бародар, қабул гапи шумо. Ин ба оромӣ гуфта меша, фаҳмонда мешава ку, на ҳақорат кард ҳавай, на ҳичи. Охи баъзе медурен дар ҳамин комментария ҳақорату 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 ҳақорат. Баъд чӣ мегирен, чӣ фоида мегирен ҳама ҳақорат? Охи агар дар пайи ислоҳи кардани мо бошен, оз так занг занед, гӯен, ки бародар, фалон чи, фалон чи гир, чӣ ки самбусаҳо ба гап нест. Ака Исмоил, зинда бошӣ. Каримов Муҳаммад Карим, зинда бошӣ. Ҳо, эй бача, зачем тебе мой национальность? Исмоил, акция ҳаст, брат, акция ним бега буд меша. Э, ака, чӯи қапир гап мезанӣ, лекин гапҳои хуб мегӯӣ, саломат бошӣ, респект. Мадина, Рамазон наздика, акаҷон. Ака, мардуми мо беёдобиш бисёр аҳамият натиҳ. Салом алейкум, ака, соз. Кинои туркӣ сарши, серияи зуруш бишки, скидка дар дарунаш карточка дорад. Аллоҳ битарсен, бародаро. Брат Аҳмед, мне не надо твой национал. Ака Исмоил, эътибор натиҳ. Э, то кая эътибор натиҳем охи? Ҳа, мадам як гапа мегӯян: эътибор натиҳ, эътибор натиҳ. Охи мо кур нестем, кар нестем, мебинем аму комментариҳоро, зиқ мешем. Охи мехони сард вайрон. Охи ма чӣ зарар кардем, чӣ гап гуфтем, чӣ хато? Ака, ман се бор шуд, ростӣ гости мекунам, чорум да бо мерам, чӣ гап меша? Ҷавоб нашод. Гости пости ягон чӣ намедонам. Ман просто ҳаму границада бачаҳоро ғам додем, барои аввай гуфтам, та касе ҳақорат мекунам боши. Акаҷон, айноми Абдулҳанон, зинда боши, акаи Абдулҳанон. Кӣ доду вой дора, ака? Тарбия надорем. Зинда. Салому алейкум аз бачаҳои Берлин. Касоне ки ҳақорат мекунанд, бесаводӣ, бемаърифатӣ. Зинда бошед, беҳтарин суханон. Зинда бошед. Я не знаю таджикский язык. Чёрный шава, чёрный шава. Администраторо дар киҷоен шумо? Чёрный кунени мардум ай киҷо омадесиян? Бобои Қанд дига наомад? Не, бобои Қанд дар ватана. Ака Исмоил, мурчаро чай, брат, только по пацански мирғ. Мадина только что. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом, ака, ту ай Симиганҷӣ? Бале, ман ай Симиганҷам. Салом ва алейк. Ака, ту олирам намефаҳми, апаша метиҳан, кадоме ҳақорат мекунад. Зинда бошӣ, бачокада. Дар бораи ҷавонӣ гап занӣ, чӣ кор кардан ҳамо одамо? Пули сбор, кадом пули сбор? Пули сборро ман чо кардам? Пули сбор тебия надо, тарбия надорам. Зинда бошӣ. Хоб, салому алейкум, Санкт Петербург, Хуҷанд. Сан чанд сум, бародар, дар Ватсап нависом. Одаме ки ҳақорат мекунанд, ай Симиган нести, ака? Не, ман ай Симиганҷам, бародар, ай Симиганҷам, ай қишлоқи ҳами Симиган. Худчо мардуми Симиган ҳамаш мана мешиносанд. О, биё ку, бародари Яндекс, чо кардӣ? Э, бача, навай кор омада, чи чизе мегӯям, эҳсос кардӣ? Ба худо, кор кун, пока время ҳаст, кор кун. Модар, аку Исмоилҷон, граница барои риш иминой проблема дорад. О, границада гардондесиян, ама туғрия. Фақат эфирта дар Ютуб напартов. Барои чӣ напартом, бародар? Граница вай ман вай менеҷери ҳаму каналмон, я бародара, вай мегирам, мепартом. Худмам хай инагда мегирам, ягон теша мепартом. Не ки чиво напартом? Охи, чӣ ба гузаштаи худшон баъзе одамо изо мекашанд, баъзеш ку иними гапое ки ман мегум, изо мекашанд. Тоба, ҳамамон дар ҳамин муҳит калон шудагем, чӣ ба изо мекашем? Исмоил хонум ҷонса, админо табагу кор кунад. Админо бекор наистен. Ака Исмоил, ключ де. Не, ключ дода наметавонам. Ансори салба ҳа? Не, Муртазо ҳамҷа, Саид Муртазо наода ҳамҷа будоз да, чӣ рафт? We are the brave, we are the bold. We can be anything, anything, Ҳам anything. телефона теки We ҷон. are the light. We light Бардор, бардор, бардор. Салому алейкум. Не. Не. Ай Ӯзбекистон рӯй када? Ҳамҷа буд. Қалатча гуфтанӣ ҷоро мешиноси? О, мешиносам. Ака Исмоил, ключ де. Ключ наметавонам дода, одамои бегона да намед. Самир, слишком не смейся. Сабаби депорт чӣ будай? Э, ҳар хел причина хати депорт каси. Салом айноми Абдуқоҳор, акаҷон, зинда бошӣ. Салому алейкум, Исмоил. Оли шиниям мебиё ки ҷон. Мадина ку дар мавзӯи ягон навбати мачидаи худоя кананфурай гап зан. Охи, кам дурӯғгӯ ҳақорат накунад. Чӣ дурӯғ гуфтам, охи? Вай дар як шав, ду шав мо 15 кас будем қариб, охи. Мо бисёрӣ будем. Ман гуфтам, ки шавдарав мекардем. Як шав, ду шавда 6-7 гектар замина медаравидем. Эй, кор ай ки ҷо дидиян, охи? Ино паадами. Ина кадоме айдеҳаи Симиганҷа, ҳамун растаяне ки замини мо ай қишло, ҳамин ҳамқишлоқиёмон медонанд, хонаи мо ай ҳамун заминмон як панҷ, қариб панҷ зиёд, қариб 6 километр зиёд айда раҳш ай хонамон ба ҳамун заминое ки алаф медаравидем, заминои сеюмон. Ман дар як рӯз ку се бор, чор бор ҳам хар қати мерафтам, алаф бор мекардам, меомадам хона ду хара, бо як хара не, ду хар қати меомадам. Мардум чира дидиам баъзешо хи мега дурӯғ бугӯ, кам дурӯғ бугӯ, ин дурӯғ бугӯ. Оли шумо корро надиде баъзе. Камери теҷаке пагоҳ насиб. Имрӯз ягон чӣ намехӯри, тенҷӣ аст ака. Тенҷӣ ака худат чӣ кораӣ? Ман ҳичи бародар, бекор. Салом айноми Абдуқоҳир ака, ба худо қасам ҳамин нон хӯрия нақл кардӣ ки даври кӯдаким задаг нон бо ҳамин қабомаза меравад. Як хата муаррифӣ мекардӣ. Исмоил Тоҷик. Ай бачаҳои қалача респект дада. Зинда бошӣ. Чӣ гапай границада ку бигӯен аниқша бародаро. Границада рейд рафтсай, дар ҳамин шаҳрорам рейд рафтсай. Умуман ҳама ҷода рейдай. Эҳтиёт кунед. Ман Исмоила медонам, ай ҷигари саломат бошӣ. Одамои нав омада лайкҳоро фаромӯш накунед. Саломат бошӣ. Дар ҳамин ҷа ҳаста ягон гапзани зур ман дар ягон ҷо кор кардан пула намета издеваться мекунам. Дар киҷо сабаби депорт чӣ будай брат? Бародар, баъзеша барои риш, баъзеша барои бедокументӣ хеле ҳар чӣ баҳона кард депорт кардсиям. Ҳатто ничего аки Исмоил панот ба худо сафарат бехатар, падару модарат салом гӯ. Омин. Тоҷикистон кай мери пагоҳ? Салом алейкум. Ва алейкум вассалом. Исмоил сози бо ай таи траб набардорана. Ай Аллоҳ худаш нигаҳбонмон боша. Хоб, саломат боша. Салом, салом Мадина хан сар ватан мерам дар ҳаққон дуо. Худат бародар будай аз Абраҳай будаим бародар. Саломат бошӣ, зинда бошӣ. Абдулҷалилов нет, я не замужем. Ака худат чӣ кораи як хата муаррифӣ кун. Ман ҳичи бародар, бекор хуҷа. Исмоил ном дорам. Дар Питерам. Аз шаҳри Ваҳдат мешавам. Бо чӣ гум? Чӣ гуфтеса ин? Ҳарчи ҳарчи ман. Э Исмоил худта кам реклама кун, охи хӯрдантаю авқотоя. Ту худат кӣ будию кӣ шудӣ? Ман ҳеҷ ка набудам бародар. Ман як инсони оддӣ, ту як камбағалу беморда хайр кун. Алҳамдулиллоҳ хайр мекунем Шодмон Одинаев. Ман ҳеҷ ка набудам, ҳеҷ карам нашудам. Ҳамун инсоне будам, ҳамун инсон истодам. Алҳамдулиллоҳ. Инсон будам барои ман басай тамом. Ҳеҷ ка нашидам ман. Ту фақат чӣ гуфтеси Шодмон? Як бемору як камбағалда хайр кунем. Алҳамдулиллоҳ кадомеша ки зуру мераса мекунем. Чӣ кор кунам бародарҷон гавзам? Чӣ будай шумо? Короче, сета гӯштиам. Муртазо! О, ман наметавонам чӣ бигам. Биё як кадам заказ кун, охи чизеша гир биё. О, лабай бародар. Ай, ӯ суисын. Ай, ӯ суис қимата 33, 32. Айси арзона. Айси 15 500 рӯзи чорумда буд. Рӯзи чорумда 15 500 буд. Чорумда. О, 16, 16 ним ам хеле. 15, 15 ним, 16, 15 ва 800 ам хеле. Эй Исмоил хата кам реклама. Шодмон Одинаев кушамҷа. Яки ман рейд барои гражданон сар шуда ка барои ҷамъ. Чӣ гапай граница ку бугем бесабаб мардума гардондеса. Ман ай қалачаю медонам кори мардуми Симиганҷа ба худо қинай коршон. Зинда бошӣ бародар. Салом аз Самарқанд. Зинда бошӣ мардуми. Салом ака, чанд солаи? 31 сола мешим. Мо ҳақорат намекунем, ҳар кас виҷдони худашро нигоҳ кунад. Бале, дар Тоҷикистон кофе намекушояд. Банкомат о пеши метро даю, ини дари перекрёстка да. Не, да, ини иним хе меброи, хе меброи паруд метро, рост пеши метро да ё перекрёстка, иним хе, ними хе брои перекрёстка, ним хе меброи, иними домайку кам тарак мерием, хе мерием, хе ҳамин гардиша то охир тарафи метро, не, гардиша то охир тарафи си перекрёстка несонага дрини авадра. О, дар Тоҷикистон кафе намекушоӣ? Мебинем, хай. О, маим гапзан, Антон. Одами азобкашида роҳатша мебина, ака. Як хелеш аз шоти падараш то ҳозира мехӯрад. Антон, чо кардан дар кора? Ҳеҷ нест. Сирена савшин удалӣ. Э, удалӣ накунед то ман хоҳам. Ансор, чо кардан дар кора? Чанд сола, ака? 31. Салом. Ме Тоҷикистон дар кор кунем намеша? Мешава, иншаалло. Ман рӯз не ки дар ҷои ҷомеаи кори сола будам, рейд будам, маҷо магазин столовой частный махкам будам, Госгвардия ҳатти ҳамоно рейд каста будам. О, беҳад рейдои сахт кора буд карда тони 276 50 50. Кори чира, Ансор, брат? Номрота бига. Мадина, ты щас Россия? Чӣ кора, Ансор, братишка? Ҳатман хуб. Чӣ миллатан сумтона надоданд? Ансор, номрота бигӯ. Сколько писала, без ответа осталось мой вопрос. Сирена, в чем? Раҳмат, Мадина, ки зинда бошӣ, бародарои азиз. Барои чӣ дар картаи Муҳаммад Иқбол СПБ 78? Бира гумша инҷа, пад бо ҳамин туҳмати дига то мондага, сагои лаим. Гумшена инҷа, маймуно. Ранги мардуми симиён хоксор. Иними хеле СПБ 78 нависондагӣ одамай ку, иним хеле оқи падаро. Ҷо шумо виҷдон дорен? Инсон ҳастем, нестем? Ин мире ба ҳамиро туҳматҳои мекарагитон ба ҳами мирене, шармандо, ранги мардуми симиён. Сирена, как ты? Хош, ягон тажда хайрта надем, фақат реклама мекунӣ. Хита ягон бачаи Симиганҷа ёрдам накардӣ, ту дар Ютуб хита нишон медиҳӣ. Аллоҳ медонам, ман дар мардуми Симиганҷ чӣ кор кардагиам дар дарини Симиганҷ, ина Аллоҳ медонам ва мардуми Симиганҷ хичам медонам. Бародарҷон, як бор чашмота хушук шуд. Ту агар аз Симиганҷ бошӣ, Шодмонҷон, як бор пурс мардуми Симиганҷа. Дар дари Ютуб худ ман нишон надодам. Якумаш, фаҳмидӣ? Якумаш, ман дар Ютуб худ ман нишон надодам. Дуюмаш, ман дар ягон ҷо худ ман нишон наметиҳем, фаҳмидӣ? Ту, Шодмон, барбоз касе ҳасти, ки хеле гапҳои ҳавои ҳавоӣ заиси. Ту Симиганҷа бомба фаҳмидагӣ оле. Ту агар аз Симиганҷ бошӣ, хеле гап намезанӣ қити ман. Исмоил, ман бачаи қафо доштагиам гапҳои безеб буд навиштиса. Не, сар кади афсонаи гурги чӯбия. Не, ака, ман қати худи чӣ хел дастсвяз биром? Номром дар ҳама видеоам ҳастай, номром ҳамаш дар. Салом алейкум, ака Исмоил, сӯзи хуби, ака. Як чӣ гумта, қаҳр накунад. Ҳами хеле эфирода як бор, ду бор аз давраи кӯдакӣ гап задӣ, басай. Айҷа усунаш серьёзный шав, дар бораи ягон роҳи пул кор кардан гап зан. Бародарои азиз, охи ман ҳайрон мешавам да баъзеи шумода. Барои чӣ гап назанам? Шумо иним ин шаманда гӯя, чӣ зарар дора? Ҳамин зарараш дар чиай? Ме мардум ҳама як гап қариб ки ҳами ту дар эфиродам хеле гап. Охи зарараш дар чиай? Зарарша гӯед манда. Дар ҷомеа ягон зарар мерасона ҳами эфирои ман? Ака, мара кор да намегирӣ? Чӣ кор меояд даста қатит, ака? Бекорам, ака Исмоил. Қурутоба гап не, лекин як ҷаҳон ташаккур. Зинда бошӣ, Фаридун Толибҷонович, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Чида чида чӣ боша? Ака, кор да намегирӣ мара? Чӣ кор мебиёяд даста? Э, ту изо намекашӣ, бас кун. Чӣ мегӣ? Ақл дорӣ, надорӣ ту? Али, Али, иними ту одами баақл. Ман чӣ кори хато кардам? Чӣ гапам хато? Ягон ҷон кандагия, ягон ҷон даридагия? Чӣ кори хато кардам охи? Чӣ кори хато кардам, ки мегӣ айба намедонӣ? Чӣ чизае, ки ман изо кашам ай кором? Чӣ рафторам хатоай? Кадомаш зидди қонуну зидди қонуни исломай? Кадомаш, кадом гапи ман? Ту чӣ мегӯӣ? Чӣ аст? Чор нишкунам рава. Не, Марьям, беҳуда ҳар кара чор накунем. Мадина номроро Мадина кор намекунад. Мариам дар ҳамаи канал ҳасти, дар каналҳои қуморбозони кулуҷ дорӣ, дар ҳамаи ҷо. Али Антон, дашном накунен, дашном накунен, бародаро. Бе дашном ҳақорат, бе дашном ҳақорат кунен. Мегӯ. Мегӯ бе дашном ҳақорат кунен. Не, не, ҳақорат накунен. Эй, ам бетарбияш бисёр ки. Ҳамин як гапа қапидиям ки ту Апай Майрам бумрум цози намомадам. Зарараш чия мегум намега. Ман ягон қиморбозӣ накунам, ягон роҳи ҳарома дар шумо нишон натиҳам. Шумо чӣ ба ай гузаштаи худтон айб ай мегӣ? Хай, хафа нашава, аз гапи ман ранҷида бошӣ, ягон гапи нав мезан. Не, хафа не, фақат охир то саҳара лағлағ мекунӣ. Як бор нашод ислом гап, нашод ислом гап занам, ту гӯш мекунӣ? Али, Али, нашод ислом гӯш кардан мехоҳӣ? А дурини ютуб да як бор нависон номои ягон моли Закир Найк навис, ҳамин хел амри маъруфе мебро, ки як моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ подряд гӯш киша буд намешава. Ман аҳли илм нестам, не ки ман ба чени мефаҳмидагим мефаҳмонам мардума доим. Ту, Али, аҳли илм бошӣ, буро мардума насиҳат кун, амри маъруф. Ҳар кара, ҳар киро аз баҳри коре зодан. Аҳли илм бошӣ, бародарҷон, буро амри маъруф кун, мавъиза кун, мардума насиҳат кун, панду насиҳат кун. Ман аҳли илм нестам. Шумо дига ҳамин кадом одамеро ки эфираш дуромаде ҳақорат кардан мегирӣ? Охи, Али, ини ман дар ту чӣ зарар расондам, ки ту дар таи ҳар як комментария медуроӣ, менависӣ, чӣ мекунӣ? Ай ҷиянам, сози хуби, алҳамдулилла, мешавад. Ака, ман э не, Антонҷон, ҳақорат накун, ҳақорат накунен. Ай ка Исмоил, бугӯшон ки намефуротон. Охи, ҳамина мегум, намефуротон, гӯш накунен, намефуротон, тамошо нак. Рамазон биромад, ҳақорат накунен. Ту худат бисёр нишон додаси, охи, катагӣ дар рӯи миллиона. Қай, Шодмон, чӣ хидма нишон додам? Якумш, чӣ хидма нишон додам? Дуюмш, хидма нишонам дода бошам, алҳамдулилло, шукронаи Аллоҳ мекунам, ба меҳнати ҳалоли хидма, ай ҳисоби ягон инсон намекунам, алҳамдулилло. Якумш. Лекин дуюмш, ки ман дар киҷо хидма нишон додам? Чӣ нишон додам хидма, охи? Шодмон Одинаев, иними ту кие ки хидта нишон дод? Ту як бахили сиёдирине ки ин хел зависимый, ин хел қиртақта сӯхта гирифта дидеси. Охи, ман чӣ кор кардам, охи? Охи, буқа, чӣ кор шумо ту мардума гумроҳ кардаси, бародар. Чӣ гумроҳ кардам, Али? Чӣ гумроҳ кардам? Туда як савол: чӣ гумроҳ кардам? Ягон чиша қиморда даъват кардам? Ягон чиша ягон дискотека даъват кардам? Ягон чиша ягон роҳи ҳаромда даъват кардам? Ягон чиша гуфтум, равен а ягон ҷар парен, ё ягон чиша гуфтум, ки равен дар ягон ҷо ягон кори нитоқ? Чӣ раи ҳаромда ман, чӣ раи ҳаромда даъват кардам? Мардума даъват кардам, ки биёен дар инами кафе, вақтҳои бекоритонда ягон чӣ хирен, равен, агар имконият дошта бошед. Чӣ раи ҳаром аямин? Накунед ки, акай Саидмурод, накун. Охи, ба худо, мон ман қатъи ҳамин гап занам, накунем, ба худо. Моне ман фаҳмонам ҳами одаморо. Ҳами одам на ҳақорат дора, на ҳечи. Моне ман ҳами одаморо ба гапи хуб фаҳмонам, ҳами одамо ислоҳ мешаванд. Охи, дар як одами дига намедроянд, ҳар гапи хато наменависонанд. Ин одаморо ба гапи хуб мефаҳмонӣ, ки ислоҳ шаванд. Ҳами одам на ҳақорат каресай, на ҳечи, мана фаҳмондесай, фақат кори нито каре. Ба худо, вай гирен, ай обсуждение ман қатъи вай гав занам камтар. Ҳеч нагӯ. Чӣ ҳол дорӣ, апа? Оҳиҷа Рамазон дуромада. Не, Антонҷон, ҳақорат накун, ҳақорат накунен. Сами чӣ маҳз кор накард? Ман ҳарфи шуморо намефаҳмам. Сам ти мачорка. Ман просто гуфтум, ҳама ҷода ҳасти, корот надорам. Али, братишка, ти намефаҳмӣ, бояд бо Антон ҳақорат накунем, бародаро, илтимос, дашномбозӣ накунем. Ака Исмоил хелош аҳамият. Салому алейкум ба пеш. Қурбонов Зоҳиршоҳ, зинда бошин. Пага мера, Исмоилҷон. Тук тук. О, пага меравем. Ин БМВ нависондага, ин не русская, ин гирен удалить кунед. Не русская мегӯм, русская кадоме ҳаста? Кадоме ҳаста, ин намедонам, худаш чӣ нависондааст. Гирен да. Фаҳим Фазри, салом. Бача, хуб ҳастем. Хуб ҳастем, зинда бошен. Фаҳим, зинда бошен. Братан, ман ҳами хеле одам не, охи, ман ҳайрон мешавам. Чизаш не, чӣ мега, ки ту мардума гумроҳ кардиси? Чӣ гумроҳ кардам, охи? Пад ягон каса ман на як раи ҳаром бурдам, на як кори ҳаром кардам, на як э мир э гу. Э, биёр як тортакша хӯрам, бачаҷон. Як тарелка дате, як тортакша, ки иштиём омад. Ҳамин қа мегум, дар ҳамин эфир нахӯрам, ҳар чӣ мегам, бо иштиём мегум. Мегум, дар ҳамин эфир нахӯрам. Медроям, баъд насиҳат мекунам, ҳақорат мекунам. Яке як тортак мегирам. Биёй, бародар, як торт. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина, марҳамат, печенье. Нимина ман печин мегум, ҳар ка торт мегум, ман печин. Як рӯз дар як видео гуфтам, печин дорем, ҳама хар гап гуфтиям. Печенье охи ҳамин. Номерои картон. Барои чӣ номерои картон? Эй, иҷа чат знакомства неста, эй. Эй, мардум. Иҷа чат знакомства неста, эҳтиёт кунед. Эй, бас ки, Мадина. Мадина, турам париди. Кадоме ки ин инҷа чӣ мекунад, нағма мекунад, даф мекунам ша. Чат знакомства нест иҷа, иҷа ҷои ошиқи машиқитона наёфтем. Ҷои шиносоитона наёфтем. Аялав даф мекунам, оли касе ҳаминҷа ягон гапи шиносоӣ, пиносоӣ, номер, помер пурсидесен, чӣ кардисен. Худтон апа, хоҳар надорен, оча надорен. Эм даҳани мана наковен, ки оли ягон гап безеб мегум, ягон та. Маҳтале диден, я номи занакӣ нависондагӣ аст, раза гирдишда мепаша мешен. Ту барои ки нодида нодидаи чиза дидагӣ нестӣ, барои ҳамин хӯрданта дар эфир нишон метӣ. Надидагӣ чиза нав дида. Ҳамин ман надида, ту дидагӣ, хай шуд. Ҳамин гап дар розӣ, ина ман надида. О, ман надида, нав дидем. Ту розӣ ҳаминда? Баъд чӯ нодида, нодида ягон гуноҳ буда, нодида бояд набина ягон чира. М? Инами ман нодида. Чӯ дидагӣ? Пеши нодидаҳо чида омадӣ? Ҳа? Чида пеши нодидаҳо омадӣ, Шодмон? Дар пеши нодидаҳо чӣ мекӯӣ? Рав, пеши одамои дидагӣ рав. Ҳар ҳол мо надидем ичира. Мадина, сейчас удаляю ваш комментарий на один минут. Если еще раз фитна меандозӣ байни бачаҳо, да удалить мекунам. Исмоил, номерои картата роим кун, сум партом ҷиянда, ягон чи бар айнои ман. Э, не, алҳамдулиллоҳ, хеле наки шӯхи рой ки ягон камбизоат, ягон камбағало дорой ки. Азиза. Таваша, айбай чия? Бачаҳои Панҷикон, зинда боше, мардуми Панҷикон. Ошиқо, о, дар сайти ман хеле номерпурсаку номергирак накунем, ки ба худо гапҳои безеб мезанам. То Гапои ман сухта дорад, фаҳмидӣ? Мезана, як моҳ сухта мекунад танатон. Барои ҳамин накунед, дар эфири ман нанависони номер пурсаку номер тияку хеле. Ҳамсинфи, барои ҳамон маро нашинохт. Не, нашинохтум, азиза. Ки ту, ки ту ҳамсинфи ман? Ман, азиза, ҳамсинф надорум. Мадинаи Антон, хуш омадем, бародаро. Дафту шавката. Майли, хуб, ҳама сад буд, ягон камти набуд. Хуш омадед, додарҷоно. Бо биёин, биёи, рамазонода биё, инҷа таробиҳ меша, иншаалло, ифтор меша, биёин. Все времени он кушает, когда пишешь, он не отвечает. Не отвечаю я. Мадина и Антон кия удалечон кун. А бача сар шуд, хурдан насиб, то куштани эфира. Зидаш. Самир, братишка, гӯш кун. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуh. Всё время Мадина. Салом, гапо чёткиян, саломат бошед, брат. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, Зарина Кулдаева, Кулдашева, Кулдашева чӣ хеле. Салом, ака Исмоил, ва алейкум ассалом. Ошиқ. Я сколько раз писала. Номи асосим Фирӯза некем, Азиза. Азиза меган мара. Ман Фирӯзарам ҳамсинф надорам, дурӯғ гуфти, Азиза. Ҳамсинфи Фирӯза надоштум ман. Ни разу не ответили. Антон, навис номерота, модарҷон таме. Э, Самира, хӯрат накунӣ, э, даф шавӣ, ношигрид. Худу доча надорӣ, накунӣ хеле хӯрат, даф шавӣ, не. И хел гапои безеб гуфтӣ. Накунӣ хеле. Салом алейкум, ман бача бисёр реклама кардӣ, ҳамин Москва қуртобхӯрӣ мерем чи? Биёин, бародарҷон, охи. Сирена кан. Чӣ мехӯри, ака, ба мазар? Пичин. Пичин мехӯрам. Пичин мехӯрем, биёин. М, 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 м. Э, харгӯшак, ҷангандозӣ накун. Харгӯшак, Исмоил боро хон Антон. Не, хай, хӯрат накунӣ, бас кунӣ. Антон, турам хӯрат накун. Ҳа? Мон охи холодильник да охи. Аюду наброям ба. Ака, ба худо қасам, одади одами худоно, иншаалло, пешаи хуба. Иншаалло, приятно чаепитие. Салом, ака Исмоил, як ду се моҳ шуда мегум ҷои ту барам, ҳечи барор нагирифта истода истодааст. Э, Антон, иҷа хоҳароан, охи, апоан, э, бача, шумо ба худо чӣ кор кардестен шумо? Антон, накунен, ҳақоратгӯӣ накунен, э, бача. Э, шумо ябора. Приятный аппетита, все время мечтаю один раз увидеть вас глаз на глаз. О, дидӣ, шеър хондеса ине? Антон, ором бош, намедонам. Инҷа занакҳоам ҳастанд, бас ки як олими хирадманди амрикоӣ пурсиданд, оё дар ҷаҳон ҳайвоне вуҷуд дорад, ки зоҳираш инсон бошад? Гуфт, бале, тоҷ. И гапа нагӯ, дурӯға нагӯ. Нимароҳ, и гапа нагӯ. Охири ёра бинан. Чама хӯрок кардем? Харгӯша хаб кун. Духтари ака. Духтари акаи Ҷобир. Не, тоҷикон. Я бо като чизате агар, як агар чаро сукми омара бахам кардам. Аму чизате ина май сол кардам, ина сеси. Э, ван. Либосои ман ауҷа гир, калито дадри ҳамун палтон ман. Либосои мана гир ауҷа. Общий расход ой бой надо. А, расход кард ту? Ади чӣ расход айқа? 300 лягушсаё, 3000 повар, 2800 занаш, 5300 семчагу, фою, помидор, помидору. 35 000 общий. О, ини ҳозир якай ҳисоб кунем, 35. Беҳад расходи рӯз бисёр кардӣ, бача. Хайр, расход ака, вақте ки чи бисёр шуд, расход бисёр мешавад. Онам семчагу рафтем, ина помидори гирифтагим, тамом шуд, харид бодирим хати. Помидор бодирим 4000 шудагия. Фаҳмидем, либосҳои мана гир бар. Дайте калит. Ключ дайте, пожалуйста. Дар пишти палтон ман мегӯм. Хай, пула дайте, пожалуйста. Э, намон дида, ами киси ман дус пул беста. Ма шав сиёи лағатум накуна, бо пул айдаксан. Кисои манда нон моне. Нон моне ки шав сиёи лағатум накуна. Пул намоне, пул қати ман ҷура нест. Майли, акам, хуб. Омин. Дар дуруни сумка уну сеткова либосо мегум, палтоно. Ҳо. Зинда бошен, ҳазор раҳмат. Музаффар Раҷабзода, зинда бошен. Ака Исмоил, таърифи Қурутоба то шаҳри Турсунзодаро рафта. Бачаҳои Турсунзода дая масҷид даже дуо карданд. Ака, зинда боши, ҳазор раҳмат. Ака Исмоил, ролтон зур мегзара чӣ? Ролтон неста, печина. Сумка тайёра. Қариб тайёра. Акай Қурбонов, пага рафти, салом гӯ. Ҳатман. Салом алейкум, ака, хов надорӣ? Не, оли хов надорам, харгӯшак. Гӯшато гӯшакота кӯтоҳ мекунам неста. Ака Исмоил, билетҳои ҳам чор нафара имрӯз бояд бигирем, нашудостай, ҳамира чӣ хел кунем? Муртазо, ята Ориф Бобоҷонзода кияй мега, билетҳои чор нафара гирифтан дар курай? Кияй чор нафар? Кияй? Ки дар кадом нависон? Дар чӣ навистӣ ту? Навис дар WhatsApp, мегирем, охи проблема нест, ҷошта мегирем билетча. Э, не. Дилшод куҷо дай? Санкт-Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. Э, не ки ҳами хурдантам реклама кардам. Акай, ака, илтимос, дар бораи ҳамин гапҳо як видео кун. Ман ҳақиқати ҳамин рӯз аз граница Қазоқистон омадам. Одамое ки риш доранд, ғам метиҳанд, телефоношонро проверка мекунанд, дарунуша баъд бисёр савол метиҳанд, эҳтиёт кунанд барои риш. Рост мегӣ. И гапа як ту не, и гапа чанд нафар шуд мана гуфтеса. Мардуме ки граница рафта омадесен, эҳтиёт кунен, телефонотонро проверка мекунанд. Як. Дуюмаш, инами видеои Навални, Павални равиними инора тамошо накунен. Лайк, пайк бо ҳавоёро намонен, эҳтиёт кунен, ки вазъият безеб шудагия дар границаҳо. Кадоме граница меравед, граница Қазоқистон асобина мерен, ай Челябинск, ай Самара, ай ҳамуҷа эҳтиёт кунен. Ҳам барои риш проблема каресиян, ҳам телефонотонро проверка мекунанд, документотон мели чӣ проблема дошта бошад, депортон мекунанд. Эҳтиёт кунен, ами як ду рӯзада вазъият безеб шуда. Нависостам дар WhatsApp, ҷавоб надодисен. Муртазо мега, дар WhatsApp навистестам, охи навистагӣ боши, ё ҷавоб We медиҳад. are the brave. We are the bold. Э, дар прямой эфирм занг назанӣ. С девчонки много не переписывай, я слежу. Не деперта, окей, саломат боше. Хӯрданам мотиватсия, э мардум, охи иштиҳо надошта гиё мебинан, хӯрданшон мебинам, я савол. Нависостам дар WhatsApp, худатон ҷавоб надодесен. О, ман дар прямой эфирм, охи Орифҷоноз, ҷавоб метиҳем иншоалло. Ҳол ҷавоб метиҳам. Ошава, чӣ хеле мефурад, реклама кун барои мо, қабул аст. Зинда бошӣ, харгӯшак. Як хизмат кун. Чӣ хизмат кунам? Лабай, Муртазо ховай чи? Не, ҳамин ҷай нав бурумад. Азим Алиев, нав бурум. Ай Тоҷикистон эфир мекунӣ? Агар связь боша, майли. Тоқи кана дар хона э мекем, бародарҷон, дар прямой эфирм охи. Чӣ хизмат, акай Антон? Кай мере? Иншаалло, хурданат мада мотиватсия дод. Зинда боше, ме бара ҷанг охи. Э, и гапа нагӯ. М, м, м. И ҷанг ҷанги мо нест. Акая, билет қарз наметӣ? Барои бачаҳои Ваҳдат не, қарз дода наметавонам, бародарҷон. Вай самолёт ай худораҳматӣ падари ман нест, охи ки ман вай қарз тем дар шумода. Қарз наметавонам дода. Яке қарз, яке ҳамин тавақ ай корхонаам дода наметавонам. Тавақи чӯбӣ. Табақҳои чӯбӣ ҳамаша бурдан гум кардам. Зинда бошем. Ҳамин рӯз ман ҳами ҷанг кардам, ки дар ҳами эфир нахӯр, нахӯр, нахӯр. Майли, майли, намехӯрам, хай дигар. Бо хӯрдуме. Бале, таджикский язык. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Асабота ором кун, акам. Гап нест. Хай акисат хайрш кун, охи, билета. Нависонда хайр акисата хайрш кун, охи, билета. Ман пул надорам, охи. Худ ман нишон наметем. Шодмон Одинаев, ту хай дидагӣ кумон одидаем, ту дидагӣ гир хайрш кун, охи. Муртазо, як торти дига биёр, Исмоил Дабраҷ. Чанд кило вес дорӣ? 33 кило. 33 кило вазн дорам. Муртазо, ту дамҷаи олям? Амо телефона бин, ҳамин бачаак мега, ман дар телефона нависондаистем, ҷавоб намет. Дар ватсапи ман мега нависондаистем, ишка ҷавоб наметия мега. Ҳамон вайфайла бин, ба фикру мурдага чи? Гир ҷавоб то смс телефонро, охи. Салом, додар, шумо беҳтарин, саломат бошӣ, нависти. Салом алейкум, брат, чо кади садқа, садқат бимбирим. Э, бимбирим. Салом алейкум, брат, чанд килои? 33 кило, Собирҷон, хема. Бинам, ягон чиз зери, ягон чиз серьёзный гап зан. Чиз чиз серьёзный гап занам? Бас кунен, я шӯхӣ буд, бародаро, разбор накунем. Ака, эфир мекунем, хурсанд мешем, саломат бошед. 117 кило не, калони бад карем ае. Ӯ қанестам, бе шӯхӣ, ман фарбеи бад нестам. Салом алейкум, ва алейкум ассалом алейкум. Ака, кай бо аксия сар мети бирем, охи, мардак борин авқотот гарем ба маза буд. Зинда бошӣ. Саломат бошӣ, бародарҷон. Ана ин хеле гапо мана мотиватсия мете, хӯрдан мефорам або. Зинда бошӣ. Чӣ хӯрдӣ ту? Арсиколи майда? 100 рубло? М? Э, вай нона ҳисоб накун. Нона. Ака, кай бо аксия сар мети? Иншааллоҳ, ҳоли хай кони Тоҷикистон равем, бо бинем чие. Шиками холӣ 33 кило. Веста нагӯ, ки чашм накунад. Салом алейкум, 86 килограмм. Кӯдак бозӣ накун. Симо моол, кӯдак бозӣ накун. Чӣ гап зан, Муртазо, я торт дигаш бите, 35 кило мешава, баъд мерава хона. Эфири бисёрам одама вайрон мекунад. Э, ман вайрон нашудам, 100%-ам, алҳамдулилло. Ман шӯхӣ мекунам қати шумо, бародарои азиз. Шӯхӣ мекунам, қатитон чақчақ мекунам, шӯхӣ мекунам. Зинда бошам. Саломат бошӣ, бародарҷон. Хуш омадӣ. Ман қурутобхӯримаву ошхӯрима реклама намекунам, охи, агар реклама мекардам, хайраш мекардам. Хай, ман қуртобу ош мехӯрам, ту ҷамъш кун, ҷуро. Ҷамъш кун, э, ҷамъш кун, ба боҷата дар кор меша яке. Ҷамъш кун. Нахӯр, дар ҷони ғанимата нахӯр. Ҷамъш кун. Шодмон Одинаев, язна дар кор айта, чӣ хеле ай? Ё ягон хоҳари бешу дорӣ, чӣ хеле ту? Чӣ проблема дорӣ? Агар язна дар корот боша, ман зангир нестам озай. Неки мами Антон хиёл мекунам зан кофтеса. Номро танавис ама Антонда ё номрои Антона гир дар кор мешта ягон вақт. Басайта ҳамиқа гап. Ҳамиқа гап басайта шодмон. Ё ягон гапи дигарам гум. Зинда бошӣ. 33 кило шиками холӣ. Салом алейкум. Бури қатит хитай. Ака бури қати хитай. Не, бури нест қатман. Брат, ман ҳамитра 2 сол пеш Красное село стройка бурдагӣ будам. Ҳаму я 800 рубл мондагӣ буд, дига гуфтен мепартоем. Ҳамита фуромӯш кардӣ. Возможност боша роӣ ку. Вай! И Андрей Рибак кия? И Андрей Рибак мега 2 сол пеш Красное село стройка бурда будам мега. 800 рубл мондагӣ буд. Дига гуфтен мепартоем, ҳамита фуромӯш кардӣ. Возможност боша роӣ ку. Ки худат чӣ кора будӣ? Андрей Рибак. Номрои WhatsApp-и ман да нависон. 800 рубл проблема нест. 2 сол пеш да ёдат ки боша гап нестай, брат. Бе ҳичи 800 рубл мепартомад. Навис номрои телефонта. Агар ман да ёдум нестай, не ки магар монда боша, майли навис. Бо давоқ дунё набиёй барои 800 рубл қатим замозан кунӣ. Кош ки манам як қуртоб мехӯрдум. Зинда бошӣ. Ранги чучи кулобия яка. Кӯдак бозӣ накун. Чӣ кӯдак бозӣ кардам 99 килограмм? Чо кади тағои сози хуб меша, алҳамдулилла Маҳмади Одилов соз хуб. Охи чӣ нависам? Исмоил 83 килои не. Серьёзно гап зан, серьёзно гап заистам. Джеф Козлов, серьёзно гап зан. Просад я нуқта роӣ кунам. Очень хороший народ, добрый, работа с ним лучше. У меня был курьер, он меня учил этому языку. Спасибо ему, спасибо вам. Ака Исмоил одами қарз пурсид, билет чиш гуфти ҳозӣ. Гуфтум наметавонам. Во! Не, чо кари, э бача? Дар куҷои Москва? Ман дар Санкт-Петербург. Ҳамин рӯзи охир дам кор мекунӣ охи? Саҳарӣ кор мекунем оли? Не. Мошина ҳада надоди? Э кида? Одида. 84 кило точно. Мара сайка. Дар номером навис, ака моҳи Рамазона ҳамин хел эфир кунем. Дар Россия ҳама арзон қуртобхона Исмоил, қуртобхона Исмоил. Зинда бошӣ, чӣ хеле пичине ки и торда монанда. Тортай ман пичин мегум. Мо пичин мегим. Исмоил қадат чандай веста мебурорум. Ӯ лелим бобим чизе мега ки буду. Ака ифторта кай мекунӣ биёем бепул бихӯрем. Иншаалло мекунем. Чӣ банависам? Рот закрой. Это палвони сари деги ҳаму чоршанбе чоршанбе обосноватт кард. Давид гимшевня. Додар ман ошова Исмоил зинда бошӣ. Чопша. Охи хай бин дар парен хушуги. Хушу дига намеоӣ. Доброе утро, братан, как у тебя дела, как настроение? Саломат бошӣ, занам то рӯзаро шаҳно рӯз монда ваҳдат барай бобой ханд я эфир кун. Пиё пиё я чо бош. Я чӣ хандидам, зинда бошӣ. Э тоба ӯ чӣ мегӯяд? Манам шумо зинда бошед. Ба худо Исмоил беҳтарин инсони шӯхӣ мекунӣ. Мефаҳмем шӯхиёта таваккалӣ намефаҳмидагиш. Ба худо бо иштиётон саломат шаҳрҳои ман ҳам дунё дар атрофи шумо намегардад, бародар. Кафеда сиёлаф дорӣ? Не сиёлаф. Мерем эй сиёлафа мерем мезанем. Э ту палвони сари деги ҳаму чоршанбе чоршанбе обосноват кард. Ман мегирам ака. Чира мегирӣ? Бародаро мардак бар ин равем қуртобхона гарени арзон ҳисоб мекунанд бо ба маззаи авқотош аз садовира гарени арзон аст. Саломат бошӣ. Ма да ҷавоб те додар. Чӣ ҷавоб дитем? Парто номрои Шодмону кабинети 18 мебарем. Ҳазор раҳмат Реал Мадрид. Падарта салом расон. Ман падар надорам, падарта салом расон. Ман мегирам бо ба зани зани. Тигр ором бош, Исмоил сабр беҳтарин неъмат. Чӣ хеле Печенье ки торда монанда. Ифтор кай боша? Ифтор мешин. Ака Исмоил, як савол метавон, мардак бори ҷавоб те. Бобои хан вақте ки Исмоил, чоршанбе, чоршанбе хид мекунӣ? Бира. Не, нағалтида, ҳамун тунука буд, дар болои девол, ҳамунҷа бурук шударида буд. Саломат бошед. Реал чиён қурдуне? Воҳ, Антон нишон надошта. Брат, сиёлаф дорӣ кафеда? Не, надорам, шонон бача ма. Отсан кунед. Ассалому алайкум, акаҷон. Ин қадари хушрӯй меган, шумо бача боз меган, ростми. Ман бачаҳои шумо 8000 метумуш. Вой. Салому алайкум, акаҷон, ин қадари хушрӯён меган, шумо бача боз. Астағфирулло, гу даша пада чӣ гуфтӣ? Тра хар зойда. Тра чӣ зойда? Тра пад. Ягон курмуш зойдай. Хук зойдай тра. Намерем хона. Намерем хона. Баъди мешини пирда. Ҳа? Намерем хона. Хона мерам, оли кайфир кунам мерам. Чо, ту калид надорӣ? Не дорам, Муртазо бира. Муртазо нава как рафт? Мо одам доштем то ҳозира, иними нав охирон клиентум биромад рафт. Давай, ман рафтам. Давай, панот ба худо. Ака Ваҳдат, рафти Одилиро ҳатман съёмка ки парто. Гап нест. Пад шата форидайта. Саломат, как дела, додари азиз, беҳтарин ман парто номраи ҳам ту суҳбат Реал Мадрид, ҳам ту суҳбат чақчақ дорем. Не ки ту дуромадӣ, дорам ту падари ман ҳақорат кардӣ, долбоёб. Сози хуби, зинда бошӣ, бародар. Хона мера, Исмоил? Алҳамдулилло, иншаалло мерем. Кафеда сиёлаф дорӣ? Не, охи, сиёлаф надорам. Дар ин Россия сиёлаф як ҷой, бародар. Як савол як бор нависонди, мантиқӣ боша, гап занем. Охи, нест сиёлаф. Ишками сир, астағфирулло. Любой, акаҷон, зинда бошӣ. 105 кило вес дорам. Стоп! Ансориёв! Ансориёв! Ай, где ёфти Ансори? Ансори, ай, где ёфти? Помнишь, когда болел брат, он семья Нури. О, Нури, привет, брат. Да, помню, как я могу забыть этого. Я помню, Нури, как ваши дела? Все нормально у вас? Где вы находитесь? В каком районе живете? Да, помню, помню, Нури, как не помню это. Андрей Рибак нависон, даваим нависон, рости гап да ёдам нест сай. Худат ба чӣ мегӣ омадам парт, ба чӣ омада будӣ, ман да ёдам нест ягон чи. Мошин дорӣ, худат такси кор мекунӣ? Ман то ки ҷои таксида шиштам, платить кардагим да ёдам нест, ягон вақт таксиро платить накарда бошам. Ти фитири да, кафеда сиалаф дорӣ? Не, надорам. Толе як ҷои Ваҳдатӣ. Найси мегӯянд шумо мошеннико ҳама. Шумо мошенникин ҳама. Чӣ мошенникӣ карам охи, пад ҳами безор кардем қати ҳами калимаи мошенник. Ҳама як шумо мошенникин ҳама. Шумо мошенники. Охи, чӣ мошенникӣ карам? Кира мошенникӣ карам? Ака, оштупа кунен, оштупа хӯрем, гап нест. Бузургмеҳр тоҷик ҷавоб додум ку. Исмоилҷон, бирай қати бобои қанд эфир кун. Оҳи, Халид хоб дидеста бошам. Антон, хоҳар Тамара наметӣ, бародар никоҳ мекунам. Мегирам. Ёсин, чашмота чашмои ҳамун даҷҷол борӣ монди, охир ношигирӣ чашмои нависондагӣ, номат Ёсин, номат номи сураи Қуръон ай. Чӣ бе хеле менависем, пули колеро хӯрден мошеннико. Вой! Ҳамин кори дигатон монда буд. Ан ҳамин туҳмати дигара дар ҳаққи ман накарда будем. Ҳамин пули колия дар мана қуш кинед. Дига кор надоре шумо. Ин мардум чӣ девона бошанд, чӣ бошанд, мегӯяд ман дар пули колия чӣ рабт дорам, девонаи шумо? Ман Исмоилам Лангарию Бобоҷону дигаву дига Абдуҷаббор не, ман Исмоилам, Исмоил. Шинохте ман? Исмоил ришум калтака, Исмоил ном дорам. Марьям удалить накун охи. Қуртоб беҳтарин ай гуфтанд. Бале, ҳозир дар даҳани. Э, ҳақорат накун, Антон. Антон, ҳақорат накун. Дилт мекунам табо. Ҳақорат накун. Ака Исмоил, оштупа накунем. Антон, Антон, бо рафти як минути дига. Як минут, Антон, асабото ором ку, ба биё. Мошенник ин ҳамат блогеро. Чӣ мошенникӣ кардам, Халид, охӣ? Чӣ мошенникӣ кардам? Ман охи ина ту номта Халид нависондӣ, а? Ман ҳақ надорам ку ҳамаи Халидоро мошенник гӯм. Барое ки Халид ибни Валид беҳтарин инсон буд, правильно? Бо чандта халидое ҳастанд, ки инсонои хубанд, бо дар байни халидо ҳастанд халидое, ки мошенник анд, бо ҳастанд халидое, ки тӯҳмат мекунанд, ай Аллоҳ наметарсанд, медонанд, тӯҳмат мекунанд. Ман барои як нафар шуда ҳама халидоро ҳақорат кунам, ҳама халидоро дашном кунам, мошенник гӯм? Ақлта кор фармон, бачаҷон. Ака, сафаро кай насиб боша? Насиб боша, сафаро. Блок кунам и одами ҳақорати безеб мекунам. Марьям, э, чё-то и эфирда бисёр беақлӣ бисёр шудиса. Накунен ҳақорат, ки ҳама таяла удалить мекунем. Касе ҳақорат, пули колияра хӯрдем. Тоба карам, худо. Э, одам, ман дар худи Санкт Петербургм, ту барзагов, ту ақл дорӣ? Чӣ гуфтеси? Пули колия да ман чӣ рабт дорам? Пули колияра на ман ҷамъ кардам, на дастам да қапидам, на қафои колия даводав кардам, на ҳичи. Пули колияра хӯрдем, мега. Ҳад девона бошам. Чашмота калон кушо. Ман дар қатики гавзеси, медони худо доли, а. Ҳар вақтша гуфта будан ҳаме гудаки, ки поёна зан дар чашмош мезана, гӯш накарӣ. Зинда бошӣ. Э, бачаи ҳақоратгӯва, ки маҳшар шуд ку. Э, ҳақорат накунен, э, бачаҳо, э, мардум, ҳақорат накунен, э. Яхе оқи падарат, ҳамин мужик а намешиносен, наген ҳарчи. Мужик достойный ҳаракат кардага. Исмоил брат, короче, шуморо бурдум Красное Село, дар хонаи дачный объект дошта будем. Короче, брат, фуромӯш карда бошӣ, ҳичи. Худат қати Анвар, Анвар қати будӣ, правильно? Он таксие, ки қати Анвар овара буд, ман ҳам такси будем. Чи вагонда зиндагӣ мекардам, вагонда будем. Як коттедж чӯира айнол гирифта будем, ҳамонҷо омада буд. Як мошин чи сурхак буд, чи хеле буд мошин. Исмоил Қуртов фурӯшакай. Одами баақлша бисёре аҳмад нате. Брат, ҳамин 24 соат мехӯри, охи скоро Рамазон. Иншаалло, тоқат. Дар канали мо видеои зур бромадиса. Хай, молодец. Пули коля дар ғайбат кардем, бача хабар надорад. Олими хирадманд мегӯяд: ҳеҷ кас бад нест, балки мо дар ҷомеа довари зиндагӣ дорем. Гаранти метем, бо гаранти метем, бобоҷон. 88 хат хӯрдем, мегӯям ку. Азиза, ту ядам дар сари дег мепарӣ, ядам дар дарини дег мепарӣ, чӣ хелӣ ту? Салому алайкум. Дар ҳамин вақт қатит санг дар 200 рубл, 300 рубл салом намекунад. Яка 200 рубл, 300 рубл дар қурутоб, казан кабоб, ош мета. Исмоил блогер нест, қуртобфурӯшакай. Бале, ваҳ, иҷадам шоир буда. И азиза нав ҳамсинфум гуфт, бо итари гап мега. Ҳавае мегум, э брат, чо кади си дурӯғ мегӣ? Чӣ дурӯғ гуфтем? Саҳобиддин Фадлоев, салом, салом алейкум. Пули колияро хати воину нашааш хати хурдем ку, ай хотират бо. Пар ман бобочо нашудааш як бор дар ҳаёт ай пеш дегими чӣ гуфтса? Акай Антон куҷо шуди? Салом. Аксия рафтест ҳолям? Бале, рафтеста. Блогерҳо ягон чи рекламаи нағз мекунад, и фақат қурутоб реклама мекунад. Зинда бошед. Эй, о, эй, харгӯшак нависа, худо саломат бошед. Ма чӣ хел нависта? Дар WhatsApp нависта торта хиёли пули колия кайсан ино. Мардум дига девона шидиян, чӣ шидиян? Ами касера қапида пули колия мепурсед дигаева. Ита шумо колияра бо ита нағз диден. Тон сиёҳавай дар озодӣ буд, ҳар рӯз ақорат кара мегашташа ку. Ита бо айқафош ита азизгӣ шид колия барои шуморо. Ҳоли манам рафтум бо айқафои манам бо бурои гав зане. Бо тарафи мана гире, тон сиёҳ. Ҷангандозо. Меша соз ҳозир меовад, ҷавоб гуфта наметавонӣ ба гапҳои гуфтагӣ. Рост мегӯм, хафа нашав. Чӣ рост мегӣ охӣ? Чӣ рост мегӣ? Чӣ рост гуфтам? Ягон чӣ рост намегӣ, та кӯдаки дурӯғ мегуфтӣ. Ҳо, фикр накунӣ, я приехал из завод, там ман тулпо боварӣ дорам. Саҳобиддин Фадлоев, ман тупо боварӣ дорам. Чиро тупо боварӣ дорӣ? Бо гуфтанд, ки шумо дар Питер қурутоб кушодем. Ино ҳиҷома кушода, пули коля роста. Э Аллоҳ хорд кунай. Ман ба инами даста дидӣ? Меҳнати дасти худам қатина. Веси. И даст солҳо даст стройка устогӣ карага, ини хеле объектҳо задагай, чандин катеҷоро айнол гирифта супоридагай, чандин соло и даст меҳнат караги пул ҷамъ оварагай. Даста дидӣ, дасти хидма муча мекунам. Ҳақорат накунед, аз Аллоҳ битарсед, туҳмат накунед касимо. Холид, ҳаққи падари туро Худо хӯрда. Ба Аллоҳ қасам хӯр, ки ту саҳмта гузорам дар коля тоҷик. Э ино ҳам ҳамон шайтонои чиан, ҷангандозан ҳамин. Азизарам, чи шамоле безеб дамон, чун чӣ гуфтиса? И Азиза чанд бор шуд путат кардисай, и карат яке меғалтада ягон ҷо. Ака, имрӯз баъди обед ҷанг шид Ногинский да тоҷик тоҷика парон бо корча задан, як шумор дар ҷош якча банаша бурон. Чува ман дарак надорам, ба нафаҳмидам. Манделштам Анвар мешиносӣ, аз куҷое? Анвар аз Зарафшон. Аксия рафтест холям? Не, аксия буд шуд. Ман бешӯхӣ наметавонам. Салом алейкум, созен, хубен, иншаллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, чӣ хел ака, созен? Алҳамдулиллоҳ, мешавад. Гулрӯҳ Абдуллоева, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, зинда бошем. Ба пеш дар ҳамин ҷа гап занем. Аксия рафт солям, хоксо ансори кори худо. Халид, мол дар як рӯз чанд бор мехӯрӣ ту? Ду бор, се бор, чор бор, панҷ бор. Иқа гапҳои хуруй мезанӣ, иқа гапҳои хунук мезанӣ. Хоб, соз раҳмат. Салом алейкум. Ва алейкум. Ака, дар кафе питса надорем? Не, питса надорем, ҷамъ авқатҳои тоҷикия. Бале, бале, ака, бояд ӯ ака рӯй мекард. Дига ҳамита фаромӯш шуд. А, фаҳмо, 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 фаҳмо. Ин ҳами Андрей дидаги, ай ман чӣ кор мекардам? Инамин дидаги, инами катеҷа ки ман дар вагон хоб будам ҳамун шабу рӯз. И кор, ба фикрам, ҳамн кора ман нав гирифта будам. Ман ту омада будӣ пешим, правильно? Ё ки ту моро кор оварӣ, чӣ хеле будам ҷан? Ҳамон объекта нав гирифта будам, айнол будам. Хонаҳои чӯбӣ мебардоштам. Рост мега. Анина да Краси село, тарафи Краси село да. Акай Антон куҷо шудӣ? Ин аблаҳо қадри инсонро баъди набуданаш медонанд. Бале, моҳи шарифи Рамазон муборак, саломат бошед. Ака, дар кафетон питса доред? Не, не, не. Чӣ ба пули колера надоден, Исмоилҷон? Азиза, пули колера маҳри тира метиҳем дар лангарӣ. Туғрӣ кересаёзӣ, хонатон дарак доранд. Нагуфтиян толи? Дар дастои додарам садқа шав. Зинда бошӣ. Мадинати шумо дам муборак шад, саломат бошӣ. Улло. Дар кафетон питса доред? Не, питса надорам. Хоб, омад омади моҳи шарифи Рамазон муборак. Антон, ами шуморо блок кардан дар корай. Блок кун, рост мега Ахмедҷон. Блок кун моро намедонам. Ахмед, хов надорем? Халида ховои тоза рӯй кун. Не, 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 не. Накунен ягон чи, мен неста будум. Гапҳои хушрӯ мезанед. Зинда бошӣ, тамоси, не ду бозӣ, не. Не, ман хов надорам. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Брат, қанд бугӯ, Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошен. Э, чӣ ба блок карден Антона? Ҳоли харгӯшак тира мери. Бисёр харгӯшак, харгӯшак, о. Харгӯшакҷон, харгӯшак. Касал меши ҳоли. Кӯдак будем, як бозӣ буд ку, харгӯшакҷон, харгӯшак, чаро ту касал шудӣ? Кани аз ҷоят бихе, дасту рӯятро бишу, ба оинача нигоҳ кун, мӯйҳоятро шона кун. Аз мобайни духтаро якташа хушдор кун. Даётон аст шеър? Корто бурда будум, брат, меҳнати бача будӣ, брат, бовар ки қатиб суҳбат кардем, хеле беҳтарин инсони, ихе одамо камай. Ҳамон вақт дар фикри дигаро будӣ, кор мекофтӣ одаморо, мақсад Худованд аида зиёдаш кунад. Ҳазор раҳмат, бародарин, ин бародар чандин сол пеш моро мешинохта. Зинда бошӣ, харгӯшакам. Э, қорат накунед, Исмоил. Исмоилҷон, роҳи сафед шумо, саломат бошӣ. Бо ина тов хурд, бо хеле шуд. Азиза, ту чӣ хелӣ? Як дам дар дег, як дам дар кавлези, чӣ хелӣ ту? Беақле. Давраи хизмат буд шуд. Тавба. Харгӯша беақл, худо рост. Хай, созем. Соқи, брат, алҳамдулиллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, соқум, бародарҷон, алҳамдулиллоҳ. Аллоҳро ҳазор марта шукр. Ба ҳамаи неъматҳои додаи Аллоҳ шукр. Аллоҳро шукронаш мекунам, ки ақли солимам додае. Аллоҳро шукронаш мекунам, ки дасту панҷаи қавим додае. Аллоҳро шукронаш мекунам, ки саломатии хубам додае. Аллоҳро шукронаш мекунам ба ҳамаи неъматҳои додааш. Аллоҳро шукрона мекунам ба ҳамаи буду набуди зиндагим. Аллоҳро шукронаш мекунам, ки иними лаҳза ҳамроҳи шумо суҳбат кардесем. Аллоҳро шукрона мекунам ба чашмом, ба қошом, ба гӯшум, ба биним, ба ҳама чизе ки барои ман арзонӣ додае. Беҳтарин неъмата додагиай барои мо. Як ангуште ки барои мо додагиай, и ангушта ба тилло, ба бриллиант, ба зар алиш карда намешавад. Ба ҷои ина ягон кони тилло алиш намекунад, намегирад. Ё ин ки нури чашме ки дар мо додагиай. Аллоҳро ба ҳама шукр. Шукронагузор бошем, бародари азиз. Шукргӯи неъматат афзун шавад. Гар нагӯӣ, аз кафат берун шавад, мегӯянд. Бародаро, зависимый одам набошем, бахил набошем, диринсиёҳ набошед, дилтона тоза кунем, бародарои азиз. Иними ман ягон зарарам дар шумо намерасад, ягон зарар ма дар шумо намерасонам. Ягон вақт ягон бадӣ дар шумо накардам. Ё ки ягон таи шуморо ба раҳи ягон қимору, ба раҳи ягон ҳаромхӯриву, ба раҳи ягон фаҳшу фоҳишагӣ даъват накардам. Фақат суханҳои хуб. Аз 7 сол мешавад, дар даруни интернет фақат хизмат мекунам барои мардуми тоҷики худмон. Ҷои кор меёбам, баъзеша кор равон мекунем ҷасадоро, ё ин ки мисол ана чандин сборҳои хайриявӣ да иштирок кардагем, сбор кушодагем, чандин ниёзмандоро кӯмак расондагем. Аллоҳи болои сар медона худаш, ки як рубл ай ягон инсон ба манфиати худам ай корҳои хайр гирифтагӣ нестам. Фақат аз даруни Ютуб кор кардам ай ҳисоби рекламаҳое ки мекунам. Ҳамин рекламаҳое ки мекунем, ай ҳамун рекламаҳо пулмон метиҳанд. Тамом, мақсад ягон одам корхона дора, ягон ҷои кор дора, ягон чӣ дора, рекламаш мекунам, ягон сум метиҳам. Ҳамун вақт ҳам Ягон сум, ягон 1000 рублу 2100 рубл медод ҳамун вақт. Ман неке пули калон намегирам. Ман алҳамдулиллоҳ меҳнат мекунам, фақат меҳнати худам қатъия. Фаҳмидем, бародаро? Аллоҳра шукр ба ҳамаш. Салом алейкум, созен хубе иншааллоҳ. Ака Исмоил, як далер гуфтанӣ мошенник буд, видео карда буден, ша ҳавая адресоша доре? Не, надорам. Нисо Насилоевна, бо чо карай вай? Шеф, худат 24 саат мехӯрӣ ку, ҳамиқа бас кун, як гапзаниро сар мекунӣ, камтара кам бошад, тармазид кун. Гап нест, апаи Хумрино. Ма зангир. Халид, зангир бошӣ? Духтарои э тида зан ҳайфа. Тирав шуку. Астағфириллоҳ. Охи гапкашакай барои авай гуфтам шехиди. Медро иҷа ҷанг меандоза, вая ҷанг меандоза. Ака Исмоил, беҳтарин сухано мегӯӣ, Аллоҳ нигаҳбон боша. Омин. Шӯхӣ кардам. Зиндан Тоҷикистон ба пеш, зинда. Чӣ хел бо давлати Тоҷикистон твори маълима маош дода? Чӣ хел маош дода? Ман алҳамдулиллоҳ маош мегирифтам, кор мекардам, ман маълим будам. Чо карам бо? Чоя бизан. Гап не. Чӣ хатогӣ кардам, Фирдавс? 7 гектар чӣ шуд ба охир? Бародар, ҳамун прямой эфира дуро бин, аввал тамошо кун. Иқболов маънои ҳамунҷа ҳама гапа гуфтагӣ, мунҷа и қакша бурида мондагиан охир. Давомаш дар прямой эфир ҳастай, бин, ҳамунҷа гав задагӣ мамаша. Хоб, э боши зина хал сағира девона шидести рӯз то рӯз. Аллоҳ нигаҳбонат бошад, зинда бошӣ, ака Исмоил, Аллоҳ душманота хору залил кунад. Омин. Ина Алҳақ нависондагай номша. Садқаи номи иними э бадбахти худозада ном таълиф ка ақаллан бад руақ. Я Васяй Петровича, я Сашкай, Димай, Саняй, я чизи дигамон охир ношигрӣ, ақлу тамизат. Э худозадаи бадбахти ҳарром охи. Ном таби чӣ нависондай, дар давоми номат бин чӣ ахурат карда. Э мир ба ҳамун рӯзу. We are the brave. Охи худозада ман гушна нашуда, не нашудам. Охи вой Мариям, удалить нака, охи ман не насиҳат кунам, оле удалить накиша сразу, да? Чӯ ҳами ман нав як каса насиҳат кара немешим, удалить мекунем, бе ман вай обосновать кунам, охи хатогиша фаҳма. Қарз дорай, барои ҳамин пурсидам намеруша. Шага қасам хӯрд. Э вай наметия, вай таърихи Тоҷикистона бовар ё 98% туро кода хушрӯ медонам. Беҳуда история. Исмоил тоҷик нест, Аллоҳ нигаҳбон боша. Андрей, ҳарчи ҳарчи нагӯ. Ӯ чизое ки ман нақл мекунам, ӯ чизоро нагӯ дар ҳар ҷо. Ман алҳамдулиллоҳ, шукр ба ҳама. Дар эфир намегӯем ӯ хеле чизоро охи. Чӣ ба мара ҷавоб надодӣ, додари қандам, зинда бошӣ. Худо бигирад, чӣ ба дуои бад мекунӣ моро? Ту да ҳаёт чӣ кораи, брат? Ту да ҳаёт чӣ кораи, брат? Бездельник. Ман бародар кор мекунам, алҳамдулиллоҳ, қафои зиндагӣ. Иван Грозный куна номш. Салом алейкум, брат, ба корут баракат, барори кор Худо нигаҳбон. Омин. Эшон, салом алейкум, ба пеш беҳтарин. Инора аҳмият Худо ҳидоят кунад, омин. Кира ман ҷанг андохтам, ман пурсидам. О ту мана шайтон гуфтӣ ку? Пули колия ки ҷо шида, хеле хеле ту дуромадӣ, аввал мана чӣ гуфтӣ? Гап наёфтӣ? Не, наёфтам. Чӣ кораи, брат, дар ҳаёт? Дар ҳаёт, дар ҳаёт чӣ мегӯям? Ҳама кора ҳиҷома мегирам, кафе дорам, авиакасса дорам, стройка кор мекунам, устоум, корҳои сохтмона алҳамдулиллоҳ ҳамаша мефаҳмам. Ай даст мебиё ҳамаш. Хонаро ай нол мегирам, под ключ мекунам, месупорам. Хоб, дворникӣ кара метавонам, ҷоруб қати ҳавлӣ руфта метавонам. Бо чӣ? Маълимам, донишгоҳи миллиро буд карагиам, маълим кор карагиам. Бо чӣ? Хизмат карагиам. Хизмати ҳарбӣ карагим, как что военный ра метавонам кор карам. Автомат, пистолет, снайпер, пнайпер, любой тиша сарфа мерам. Анаҷура бо чӣ? Бо чӣ корам? Бо чӣ корам ман? Ҳама кор дар хулоса. Бо чанд дигаша ёдум ромам. Номрои мана намегирӣ, хай. Номрота чӣ кор кунам? Прекрасный. Сон приснес. Зинда бошӣ, Савобини. А вы по-русскому говорите? Савобини нав тоҷикӣ гавсисам, ди бо чӣ болоздад? Наметавонам рӯй кунам. Массаж мекунӣ? Бале, массаж мекунам. Массаж, хун, ҳиҷома, ҳамаша мекунам. Чӣ коре куна накуна, беҳтарин инсон аст. Укол мекунам, капель мемонам. Раҳмат, акаи Самир, як дақиқа. Зинда бошӣ, Савобин. Сабри номро менавис. Нависонда харгӯшаку хизмати лави чашмада нон мехӯрдему ҷалабаку тақсир эфирот гарани дет кишидесай. Ба худо қасам, наход маълим ҳамин хел шавад. Бо чӣ хеле шавум охӣ? Бо чӣ гум? Гум ки ман дайгудаким дадри пахта калон шудагим гум. Фирдавс, эфир қати шумо суҳбат, оё ай гузаштаи худ ту шарм медорӣ? Чӯ ин қадар обиженный дар ҳаёт? Ман фахр мекунам ба гузаштаи худам. Алҳамдулилло, сағири деҳқону дар қишлоқ калон шудагим. Нону намаки оилаи деҳқону оилаи коргару оилаи гуфтию гапо мардуми қишлоқа хӯрда калон шудагим. Ягон ҷои айбш нест. Чӣ ҷои айб шай? Чӣ ҷои изо шай? Гузашт нақл мекунам, вақти бародарои ғарибам қати суҳбат мекунам, чақчақ мекунам, шитоби насринёшон соз шавад. Дар ҳамин мулки ғарибӣ ҳамин қагапам нагӯем. Кира ба ягон раҳи бад бурдем? Ягон бор дар ягон эфирм дидӣ гуфтем раве, ягон бор гуфтам ки раве дар фалон ҷо ягон кори бад кине, ягон чӣ кине? Намегум ягон чӣ. Тонум кӯмак мерасонам, на тонум иним хиқати мардум суҳбат кара, чақчақ каран мегирам. Фирдавс, бахшиши зиёду мана ақл нишонате. Фаҳмидӣ, Фирдавсҷон? Рав, додарҷон, чишаку биё, сарта таи курпак хора, пага кор мерӣ. Ман ҳақорат намекунам дигар, охи бира як кори соз кун. Ном таълиш кун, алҳақ, нав ҳақорати чӣ хелӣ кардӣ? Алҳақ, нав чӣ хеле ҳақорат кардӣ? Бадбахти худозода, нав чӣ хеле ҳақорат кардӣ? Ном таҳақорат ки, эй бадбахт, ном эй вой, ина боз сарам вайрон шуд, мехезам хӯрданда медорам. Тири 5:45 дар як сония чанд метр мераванд? Саидмумин Олидинов, ака ту хеле голубой муханнас бошӣ, ҷура бадбахти худозодаро удалить кунед, ки муханнас будай. Муханнасҳоро чор мекунем. Ту Саидмумин чӣ кораӣ? Ту баъд муханнаси голубоӣ? Сашка мономта, дафша. Чӣ мон? Дима мономта. Э акай Фирдавс, ту касалӣ. Э ака ку ягон дурӯғ бугӯ, ки дар ягон ҷо рост нагирам. Ман дурӯғ намегӯм, бародаро. От души чопусам. Худ от души ту кӣ? Ту кӣ? Ту кӣ тогда? Салом аз Самарқанд, салом. Дилшод, саги лаин. Барда очат монавая. Очат дамон медро мера. Маълум ай ки очат бисёр қабул карагай. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саломат бош. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Саидмумин Олидинов, Аллоҳ хорут куна. Бадбахти лаин. Аллоҳ хорут залилат куна. Сагбача. Падар дорӣ, модар дорӣ, тарбия дидӣ? Баъд отаву очат мурдагӣ буданд, ки тарбия надоданд. Ҳама медонанд гузашташа. Хай, медонанд, накунад тамошо, касе да маъқул нест, накунен тамошо. Э мардум, ман ҳамин шуморо зора карем, дуроин мана тамошо кунен. Охи намефоратон, накунен тамошо, накунен тамошо. А бача гилистат кунен, равен я ҷои дига, я эфири дига, я видеои дигара тамошо. Гире заблокировать кунен ҳамин канали мана, пештон намеброя ягон видеом. Фирдавс, ман нарафтам аҷоги хову тура бедор накардам, ки хе видеои мана тамошо кун ё хе эфири ман дуро. Хер куш, иними телефонта куш, рав хо, рав, бачаҷон. Чӣ Чӣ бадим расидай дар ҳамин мардум, ман намедонам, ба худо. Э мардум, чӣ бадим расидай, чӣ бадим расидай, чӣ зарарам расидай? Всем спокойной ночи, сладких снов, сладких снов. Ин серия дарози бад буд. Ай тангаи ягон каса мешиноси? О, мешиносам, бисёр касоро мешиносам. Ай тангаи Саидмумин отатаю, хеле отатай ра. Ака, илтимос, ака Исмоил, аблаҳоро гӯш накун. Рост не, ма Исмоил, брат, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Агар возможно бошад, дар ватсап мепартом. Ҳамро парто. Ҳазор раҳмат. Камтар бошина, задагӣ бекорем. Гап неста. Андрей Рибак, Исмоил, як торти дига да. Чӣ хеле, брат? Муртазоро ҷеғ бизанам. Байрам, зинда бошӣ, ака, саломат бошӣ. Дилшод, бадбахти лаин, ту паат, ту даҳми рӯпарӯи ман беси ҳамин гапа гуфта метавонӣ? Э саги лаин, э оқи падар паданалад, ҳамун чизе ки ту дорӣ, ҳама дора охӣ. Э мир, ба ҳамун рӯзат ман паат, ту чӣ бадӣ карам, иқа ҳақора дорӣ охӣ? Қурутов ҳастай, равем. Э, Қурутов не, дар шавӣ нестанд. Дилшод, эшон адреси кафета як бори дигар бугӯ. Ака, Қурутов холиам скидка дора. Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводская, 68. Успокойся, при чём здесь ма? Салом алейкум. Охи, баъзеҳошон паданалат, амо очашоно мегӣ, ки сахт мерасашоно ба бедам. Шаф нагуфта, шафтоло бугӯ, чӣ дар дорад? Марьям, ҳамун ханасоша бепурсиш, блог по жизни, пожалуйста. Ма Питерам. Салом. Кадоме ҳақорат мекунад, Аллоҳ хору залил кунад, омин. Дилшод, Дилшод, мардам бошад. Дилшод, чӣ шайтонӣ карам охӣ? Э бадбахти лаи, номрои телефони мана гир. Дилшод, мардаки ту, номрои телефони мана гир. Ту дар телефони ман занг зан, адресотате мерам, паат кун тапус мекунам. Маймуни ҳаром, паданалат, рожата пачақ мекунам. Те адресота манда гир, номрои ватсапи мана гир, +7. Мардаки дорӣ, ҳамун чизе ки ҳақорат кардаси дорӣ, гир, номрои телефони мана гир. Оқи падари паданалат, адресота те манда, тамом. Э паданалат, мерам ку медаронам та паати ҳаром. Бар падари тарбиятгарат налат, сволочь, блядь. Гир, номрои телефони мана гир, саги лаин, ҳаромзода. +7 952 225 69 33. Номрои телефони мана гир, саги лаин. Адресои тету мана занг зан. Мардаки ту, да ҳаёт як бор ма. Э оқи падарое ки дашно менависонен, э оқи падарое ки ҳақорат мекунен, як бор мардак шавен, занг занен, адресотона тиен манда, ё як бор мардак шавен, биён рӯпарӯ қати ман гав занен. Саги лаин, бо як хилаш номи. Э мирба, як сол ай ту калон. Ай тангаӣ бисёр одаморо мешиносам. Наҷи ки ҳамсинфм буд, Ҷумахон. Ҷумахона медонӣ? Ҷумахон ҳамкурсум буд. Баъд бо як таи дига, мо як сол, 2 сол пеш хондагиай, ки оли вай муаллим буд дар донишгоҳи миллӣ, Саидвалӣ, Саидвалӣ Қараев. Ба дид ҳамияе ки блогер шудӣ. Охай, блогер шудам, чӣ чӣ хатогия? Блогер ягон ҷои хатоай? Абу блогер шудем гуфта, хато. Дилшод, салом алейкум, брат. Насчёти передачка барои Рамазон чӣ маслиҳат метиҳӣ? Дар шаҳри Тюмен зона мекунем. Мо иншааллоҳ тасмим дорем, ҳамроҳи бародарое ки дар корҳои хайр ҳастанд, тасмим дорем як чанд зиндонода, иншааллоҳ, ки маслиҳат кардагем, як чанд зиндонода, иншааллоҳ, моҳи Рамазонда ифтор роҳӣ мекунем. Ҳозир аниқ чиза вай неста, иншоалло меша шудак. Аммо вай кун, адресҳои ҳамо одама роҳӣ мекунӣ, иншаалло, вай қатъи туғрӣ мекунем, мера. Дилшод, ту инем хел мардаки охӣ. Дилшод, ти немихе мардаки, ту адресота гир, ту дар номерои телефони ман занг зан, адресота те, ман мерам паданалат тамошо ки чӣ корот мекунам, ба мебинем ки мардакай ки не. Чор нишавад, чор нишавад, бародаро. Марьям, чор ниш кун. Илтимос, удалить кишон, удалить шаваней бача ки асабом дарасид. Пушти хана удалить кинешей, удалить кинешей бадбахтаи. И кадом саги лаина, и оча мурдай паат касе аст, мурдагиай, очаш тарбияш надодай, оташ паат, оташ чун эй отарам дора надора, ягон ҳамсоя шудагай, мумкин ягон хар шудагай, хук шудагай, муш шудагай, чӣ шудагай. Дафш кунен, чор нишава. Мардум бас низом. Ирӯз чӣ гап шуд? Иқа эфирда ҳақорат кунӣ шудеса. Э, мардум, охи намефуртон, бурои гум ше раве, охи. И ман ба ҳамрӯз тоне, ман шуморо зора кардам, туроен эфири ман, охи. Тавба кардам, худо. Я хелаша меги ман зора кара бошум. Ё хоида. И девона бошам, онлайн ай пушти экран зора кес. Мард боши навис. Хе вое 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 вое, биё смсҳои хуб сар кунем, смсҳои хуб сар кунем, брат, ҳамин блогер шуди. Фирдавс, кори хитаки додарҷон. Рав, бачам хора. Бародар Исмоил, рӯи ҳар хуб хуб асаб. Яке асабон вайрон меша, боз иншоалло соз меша. Як чой мехӯрем. Як чой як ба як мезанем, иншоалло соз мешавад. Ин чой бучтаи. Маҷбурам ин чой лимончой мехӯрам дак. Хоб. Дило назди касе биншин, ки аз дилҳо хабар дорад, ба зери он дарахте рав, ки ӯ гулҳои тар дорад, ба бозори атторон марав ҳар сӯ чу бекорон, ба зери он дарахте рав, ки ӯ гулҳои тар дорад, ба бозори атторон марав ҳар сӯ чу бекорон, ба он дукон, ба дукони касе биншин, ки дар дукон шакар дорад. Ана ҷура, фаҳмидед маъношам? Эй дӯст, эй дӯст, сари манзили ту вой бигирям, булбул шаваму, булбул шаваму вой ба такрор бигирям. Э аз гирьяи ман, э аз гирьяи ман об шавад санги мазорат, э ҷӯе шаваму, э ҷӯе шаваму вой ба такрор бигирям. Эй дӯст, эй дӯст, эй ранҷи ту аз он кашам, ки рӯи ту накӯст. Эй мардум гӯянд, эй мардум гӯянд биҳишт хуб аст ё дӯст, эй бехабарон, эй бехабарон, биҳишт бо дӯст накӯст. Эй бехабарон, биҳишт бо дӯст накӯст. Хоб, Исмоил, олам инсони бо сабри мо мешинем, хидма қабида наметавонистем. Ина тамом ором шудем. Ҳамаша, Исмоил. Эй бародар, хоки поят тутиё, эй бародар, хоки поят тутиё, агар ту моро дӯст медорӣ, биё. Эҳтироми мову ту дар зиндагист, эҳтироми мову ту дар зиндагист, э баъди мурдан хоҳ биёӣ, хоҳ наё, эй баъди мурдан хоҳ биёӣ, хоҳ наё. Имшаб дилам барои падар гиря мекунад, э борон бар рӯи боми падар гиря мекунад, э номи туро ба ҳавли тиреза навиштаям, э номи туро ба ҳавли тиреза навиштаям, э ҳар ҳарф дар баробари ман гиря мекунад, э ҳар ҳарф дар баробари ман гиря мекунад. Имшаб дилам барои падар гиря мекунад. Дилшод ака, мо мешиносем, ман душанбе мешиносем. Ака, чӣ хоб дорӣ, ака? Не, хоб надорам. Дарси меган чанд қабар зада намедонам, рости и сердара главныша бине. Шоирам аст чӣ, братишка? Дило, наздик касе биншин. Ака Исмоил, пеши Қори Салоҳ рав, хоната, илтимос, да худут нарҷин ёр шудага. Ашуров Дилшод, ҳеч шудагӣ нест, бародар, ман асабомо ором кардам. Просто камтарак вай асабом дарасид. Ана камтар асабомо ором. Ака, як андеграунд бигир. Фирдавс, амри маъруф кай кардам, бародарҷон? Модар, баҳори дил, султони қалби ман, эй нури ман, баҳори. Э, басш кун, мо худмон зиқем барои рафтан. Исмоил, ҳаминҷа бирем, ҳардумон рост пеши мулло мерем, як бухор. Исмоил мега, ҳаминҷа рафта рост як пеши мулло мерем. Зинда боше, зинда боше. Якта ай шабнам бигир туш. Э, бехибрат бош, беҳтарин инсон, ака, саломат бошӣ. Фалак моро накуш, мо навҷавонем, фалак моро накуш, мо навҷавонем, ин на шодӣ дидаем, на шодмонем. Э бирав, аз кӯчаи пирон гузар кун, бирав, аз кӯчаи пирон гузар кун, э агар навбат расид, мо худ равонем. Эй фалак, дод аз ҷафоят, бар чӣ ҳолам кардаӣ? Эй фалак, дод аз ҷафоят, бар чӣ ҳолам кардаӣ? Эй рост будам чун алиф, монанди долам кардаӣ. Яв Одам дуромад, ҳақорат кард, асабомо вайрон кард. Камтарак асабом ором шуд, тамом. Як чой мехӯрем. Зиндагӣ, зиндагӣ, сар ба по бандагӣ, гаҳе шону шараф. Боҳ, бобои лангарӣ, салом алейкум. Бобои лангарӣ, хонаси боло мебарӣ. Зиндагӣ, зиндагӣ. Лангари Исмоилов чизе ёрушдага неста. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зинда бошед, закаси туё намерай додар. Не, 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 Исмоила образ зад омада. Овозот зур, шери Сора хон, обод бошӣ, брат. Ҳеҷ намега бугу. Исмоил, дар ҳаёт аз чӣ хеле одамо метарсӣ? Аз одамои дурӯя, аз инсонҳое ки нонма мехӯрану дар намакдонам туф мекунанд, айнаму инсонҳо метарсам. Аз туҳмати ногаҳумон метарсам, ай туҳматгаро метарсам. Айнам ин гуна инсонҳо метарсам, барое ки ногаҳон туҳмат мекунанд. Фаҳмидӣ? Аз дӯстое метарсам, ки душманам мешаванд. Дӯстои душман мешудагӣ медонӣ чӣ хеле? Ай ҳамун рӯзе метарсам, ки инсонеро ки бовар кардагӣ будаму бовар мекунам, душманам мешавад, айнамун гуна инсонҳо метарсам. Тамом. Тарс ба маънои тарсидан вай не. Ман гуфту гапо ки чӣ мешавад? Салом алайкум, ака, кай ки шумо бинам хурдеси марани гӯш намешавам. Фирдавс. Бра. Бра. Зиндагӣ, зиндагӣ. Салом алейкум. Ку чӣ гапай, ку чӣ гап шуд? Охи набудагӣ манда чӣ гап шуд? Ман чой дам кардам, як чойи дурага дам кардем. Чой даҳантон безим бемаъни, ҳарчи ҳарчи менависонен. Ака Исмоил, гарчанде механдиву беҳад зиқи, иншаалло ҳамаш мегзарад, роҳ афтода нашав. Рост мегӣ, бародар Дилшод Ашуров. Ҳами як моҳи охир, ака, одамое ки дар ҳамин территории корхонаам кор мекунану рафиқҳои гирду бано медонанд ин чиза. Мардуми эфир бисёрот намедонен. Ман ҳами як моҳ, 2 моҳи охир бисёр зарбаҳои сахт хӯрдум ай дӯстом, ай дӯстомам, дӯстомҳо, дӯстом, ҳама одамое ки додар мегуфтумшон, мисли додари худам ҳурматшон мекардам, мисли додари худам қатишон муносибат мекардам, дастгиришон кардем. Як таша ай кӯча гуфтию гапҳо овардем, ҷо кардем, ай кӯча буд, дар кӯча буд, шавмонда остановкада буд, ҷош кардему дастгириш кардему. Ҳама тарафа зарбаҳои вазбин хӯрдум. Баъзеҳотон медонед ин чиза, зарбаҳои зиндагӣ. Аз баъзе туҳматҳои ногаҳумоне шуд, ки дар ҳаққам, ки ҳатто худам интизорша надоштам. Албатта, дар ягон ҷои зиндагимон ягон хатогие карда будем, ки корро болои сармон омад. Хатогӣ аз тарафи худмонам мумкин шуда бошад, вале бародарои азиз, ҳамин хубӣ ба ҳар ка рост намеомада, хубӣ ба ҳар инсон рост намеомада. Бовар кунед, кӯшиш кунед дар интихоби дӯст хато накунед, кӯшиш кунед инсона зудбовар нашавед, кӯшиш кунед инсонда зуд бовар накунед. Бовар кунед, ман зуд бовар кардам, шаташа хӯрдум. Намедонам ай чӣ хотир боша, ки бародарои азиз, ҳар зарбае ки дар зиндагӣ мехӯрам, ай инсонҳое мехӯрам, ки дастам расидагиашонам, дар ягон ҷои зиндагишон кӯмак расондагиамшон. Гуфти ҳамон гапҳо, мумкин баъзеҳошон айдрини, гӯем, айдрини як вагони, айдри як вагон гирифтем, оварем, соҳиби кору соҳиби нону соҳиби зиндагию соҳиби ҷои кору ҳама тарафа то охира дастгириш кардем. Охирда фаҳмидем, ки гуфтию гапҳо хиёнатмон кардаю дӯстӣ монда хиёнат кардай. Ба ҳамин хотир ҳамин як моҳ, 2 моҳи охир, бовар кунед, беҳад рӯҳан шикаст хӯрдум, да рӯҳан монда шудум, виҷдонум дард мекунад. Баъзан ҳолатҳо, баъзан ҳолат местум, ҳамихе фикр мекунам, мегӯям, ки ман чӣ бадӣ карда бошам дар ин одамо? Ман ҳамиқа мегӯям, ки бадӣ ман чия, чӣ зарари ман дар шумо расидагия, чӣ зарар овардагим дар шумо, ки шумо ҳамин корро нисбати ман кардем? Ҷавоб надоранд, ҷавоб дода наметавонанд дар ҳамин саволи ман. Фаҳмидӣ? Дар ҳамин ҷавоби ман, дар ҳамин саволи ман ҷавоб дода наметавонанд. Ба ҳамин хотир, хай, мегӯянд, ки ҳар шом ки ояд, зипаи ӯ саҳаре аст. Умед ба даргоҳи Аллоҳ дорем, ки беҳикмат набошад, ҳикмати худша дорад албатта. Биё, танҳоӣ сахт аст, савдалид кунем, ки оли бо асабомонро вайрон мекунам. Эй бача, Марьям, касе ҳамиҷа иқак ни дар разумение мекуна, времени 10 секунда ё як минута ё 5 минута роиш кун рава. Касе иқак ягон гапи хато менависона, фаҳмидӣ, Марьям? Хай, нимхе. Салом алейкум. Қурутоб дашавӣ аст? Ҳастай, мехӯрид ҳамишавӣ. Розум, салому алейкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Исмоил Саидзода, ҳама хуб, ҳамном ҳамном будаем, ҳичи гапам нест. Блок, Марьям, бо худмо блок накунем. Сафаро кай? Пагоҳ насиб боша. Барои ҳамин мегум, равм, як асабома ором кунам ватанда. Дар Москва накушодӣ, мерафтем. Мешава, иншааллоҳ, мешава. Чанд сол шудааст, ки дар Россияӣ? Е, ман тез тез мерам, мебиём, авҷигӯ. Ман тез тез мерам, мебиём. 5 моҳ шуд омадан. Ҳоле 5 моҳ шуд ё нашудаям, хел ина, короче, ноябр, декабр, январ, феврал, 5 моҳ шуд. 5 моҳ шуд. Исмоил Қурутов, лабай, иншаалло. Марьям, мефаҳмам, зинда бошин. Нав Россия гарм шуда, Тоҷикистон хунукае, ки ҷо мерӣ? Мегум, равм, ами Рамазона қатъи зану фарзандом, қатъи оилаам, қатъи модарам гузаронам. Чанд Рамазон шуд, ами Россия демохи. Равем, як Рамазона қатъи хонагиҳо гузаронем. И дунё дунёи нест, ба худои, пулу мул чойник, ҳами чой, лимончой, чойерам нест, ки ҳами чой хӯри. Ба худо, ҳами мардум лимончой мехӯранд, мана сарам вайрон меша. Мардак бурӣ мехӯриша, талхи тун чи чи хеле ҳами талқит қоқ меша. Чои дурагара мезани, кайф мекунӣ. Реперо дар эфир пул ҷамъ кардисиям. Барои чӣ, Марьям? Ман пага Тоҷикистон мерам, 3 моҳ пас меом, баъд нашиносам, блок. Чанд фарзанд дорӣ? Якта, алҳамдулиллоҳ, як духтарча дорам. Чоя тайёр кардам, дар мехӯранд чой, лимончой наметавонанд. Ман наметавонам ами лимончой хӯрдам. Абдулло Баҳромзода, салому алейкум. Ака, чой кабутаза. Якта, якта, алҳамдулиллоҳ. Мавҷигул, якта. Хуб, моро намедӣ, хоб моро намедӣ. Воҳ, и Сайфулло Азимира бине, чӣ нависонда. Мега, хоб моро наметӣ, наметӣ, хоб наметӣ. Мегам, хоб намемонӣ, раве. Мегам, бере ба ҳазур, хов равен. Сайфулло Азимӣ, раве, хов раве ба ҳазур. Турам касали эфири ман қабда. Охи, Самир, роҳи сафед айна мемон ку. Меню бугу, эшони қуртоб. Хоб, меню: шӯрбо, лагман, пулов, манту, қурутоб, қурутоби бегӯшт, фатиршӯрбо, казанкабоб, шашлик, лӯлакабоб, баъд самбуса. Самбуса бо чи ай? Моҳира гуфтум, моҳиай бо чи ай? Чой, пичин, ҳарчи аст. Ку меню. Барои Тоҷикистон рафтан як билет нагирифтиша. Кида? Ака Исмоил, соли чанд зан гирифтӣ? 2016. Мамак, бахшиш, мо нос надорӣ? Астағфирулло, ман нос намекашам. Чанд солаи духтарчатон? 6 сола. Амғили курни як кӯдак дорӣ? Амғили Исмоилҷон, Аллоҳ умри фарзандакота дуроз кунад, агар фарзанд дошта бошӣ. Фарзандои манам мебудал, чандта буданд. Гапа нагӯ. Шукр кун, агар дошта бошӣ фарзанд. Хуб гуфтем, хобе. Э, Сайфулло, баре ба ҳазор хоб рави, Сайфулло, ба ҳазор бере хоб ре, дӯста. Намехобӣ. Ман хоб мерам, ман иншоалло ҳозир мерем, хоб мерем, бародари азиз. Шумо бире хоб ре. Мо неносикло дорем. Неносикло на. Гуфтам хоб ма намедӣ. Бире хоб ре, нохи кадомаш бепулай. Салом, эфира бира бари авқот мекунӣ, ҷои кор надорӣ, бира айпаи кор кору ча. Кор дорум, алҳамдулилло, ҷои кор дорум. Иним инҷа ҷои кор ман, бародар, охи дар ҷои корум шиштам. Чӣ кор кунам, Абдувалӣ? Абдувалӣ Мираков, додар, биё сар мавайрон нака, асабома. Охи чӣ ба дид кардам? Намефорад, тамошо наку, бачаҷон. Салом алейкум аз шаҳри Кӯлоб, зинда. Исмоилҷон, биё бас ту репетима реперист. Дар ҷо ки кор мекунад, ранги худат метавона кор карда. Додар май. Аввал ҳастик. А, шумо афғон ҳастед, а? А, дар Ирон қарор дорен ҳозир. Зинда бошед. Сайфулло Азимӣ. Мо дар Русия қарор дорем оли. Омин. Аллоҳ сабр диҳад. Омин. Чун ба ҳамаи авқота ба тоҷикӣ гуфтӣ, оши пулово ба урусӣ. Чанд гуна. Бародаро, биё саволҳои оилавӣ нашава. Чӣ гуфтаем? Чӣ дар кора ҳам хеле чизако? Ҳам саволҳо натиҳен, илтимос. Як саволҳои хушрӯ тиҳен, як чизакои соз тиҳен, як саволҳои нағз тиҳен. Ака, ба Худо иқа бачаи хубӣ, саломат бошӣ. Бахш ака. Не, ака Исмоил, шумо билет гирифта метавонед ай Вилнюс то Тоҷикистону чанд пул меса? Ростӣ метавонам гирифта, пагоҳ, ирӯз наметавонам гирифта. Сифа аҳли куҷоем? Ман аҳли Сайфулло. Сайфулло кӣ бошад? Сайфулло, ман Исмоил ном дорам. Сайфулло кие дар инҷа? А, Сайфулло аҳли куҷои Самир навистанд. Аҳли афғон будиянд, дар Эрон зиндагӣ мекарданд. Худо нигаҳбон боша, ҳамном ба пеш роҳи сафед, саломат бошӣ. Хуруд. Манзурам хуб, салом. Салом буд. Саломат бошин. Э, саломат бошен, саломат бошен. Ҳама хуб аст, Сайфулло, ҳама хуб аст. Ягон гапи хато назадем. Саломат бошен, бародар. Ана вашем работе сколько зарабатывает в месяц? 100 000 боло. Номи бача ча? Бача надорам. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Дар ҳаёти шахсӣ як кас чӣ кор дорем? Вале саволҳои шахсӣ натиҳен, илтимос. Мамнун Сайфулло. Азиз. Э, чӣ ба? Ака ҳама арабӣ навистистай. Вай арабӣ нестай, вай форсӣ. Рост мегӯен, ака, саломат бошед. Ҳамном панод ба Худо, панод ба Худо, Аллоҳ нигаҳбон. Шумо аҳли куҷо ҳастед? Самир. Самирам аҳли Тоҷикистон, мардуми тоҷикем ҳамумон. Арабӣ менависа охи. А, фаҳмо марда гӯри ака Исмоил, гирдача ба русӣ чӣ меша? Кулулача. Даврача. Круглый. Кругленький. Чӣ гуфте савақду? Кругленький меша. Салом алейкум, брат. Саломат бошӣ. 24 да 7 кор мекуна кафето? Не, не. 18 да 7. 17 да 7 амихе. Марьям, шуморо дар Питер Харгӯша, шумо дар? Салом алейкум, брат, як ваш, как ваше здоровье? Алҳамдулилло, хуб. Абдуллаева Абдулла, садқаи номи Абдулло шавӣ. Абдуллаева, бо фамилият Абдуллаева будай. Абдулло, и қадар номи зебо, беҳтарин ном, фаҳмидӣ? Беҳтарин ном, вале суханот ҷура муханнасона. Ном таълиш ки, ҷура, Димамон, Сашкамон, Саниямон, ягон чизи дигамон. Бале, ман тоҷик. Зинда бошед. Ман дар Москва, алҳамдулилло. Круглича, дар Рамазон савдо зур меша ку. Брат, это вы где? Санкт-Петербург. Худоро шукр, алҳамдулилло. Харомша дар аст. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Марам, Худо нигаҳбон. Хоб, хеле чақчақ кардем. Чӣ гуфте? Мехезем, соатам 1:44 шуда. Эфирам Самир, Самирҷон, Сайфулло, бародари азиз, зинда бошен. Сайфулло, Игор, как дела, всё? Ака, нархи билета мегуфтим, он имкона. Бародарҷон, ҳама коро маҳкама, корхона мина бина, ҳама маҳкама, ҷамъу гир карага, ҳама ҷобаҷо карага. Охи, она касса даоҷа, ҳама чи. Ака, ман ҷурат чой хӯрдесем, даи шави наметавонам. Саҳар, бародар, ватсап ма дори, дар ватсапам нависон. Саҳар, иншаалло, мебинум, мегӯм. На русском языке разговаривай. Ты алиш намекунӣ ходката. Чӣ нависонда? Ту алиш намекунӣ, мас намекунӣ ходката, маскаис. Фирдавс, чӣ маска карам? Здорово, блин, как поживаешь? Алҳамдулиллах. Я сказал савол шам, ба тоҷикӣ чӣ меша? Савол, савол шам, савол, вопрос. Что происходит? Ҳама хуб, саломат бошӣ, ака, зинда бошӣ. Салом, канали ман манда Марьям. Ҳамада хобои хуш, хобои индийский, ҳамада салом. А можно к вам? Да, ютубе фам, заходи. Соати шумо мо қати баробара? Соати мо 1:46 дага, намедонам, соати шумо чанда. Хоб, масқарабоз ша. Фирдавс, бачаҷон, дар асабош расидеси. Чой мехӯрам, ягон гап мегӯм, барои ҳамин остак буро, ҷура. Марьям, Фирдавса роӣ рава, даф шава. Бисёри баъд гапҳои қопала қопала нависониста. Игор, чё ты злой такой, нависон? Нет, я не злой, как я злой? Откуда ты брал это? Я же не злой. Я же веселый человек. Какой злой? Спасибо за сегодняшний куртоб. Гулбаҳор Муродова, саломат бошӣ. Кӣ бошад Гулбаҳор Муродова? Саломат бошӣ. Сегодня вы куртоб покушали, да? Как был наш куртоб? Вкусно было, да? Русиро иқа мазоқ кунам. Оли ман русӣ гап мезанам, русо забоншон алиш мекунанд, ягон лавз дига придуман мекунанд. Мегӯянд, ҷураи забони моро ҷазир кард. Я дига шава. 10 под кадом, Самир, зинда. Ты где? Я в городе Санкт-Петербурге живу и работаю здесь. Брат, как наш Таджикистан? Альхамдулиллах, нормально. Почему во дворе снег не убираете? Какой снег, Файсал, ты чё, о чем разговариваешь? У меня своего кафе есть. Вы что, думаешь, что таджики только умеют двор убирать? Вот теперь вы во сне увидите, что таджики убирают двор. Теперь мы вам управляем, и мы это, бизнес занимаем, а вы будете снег убирать. Знаешь почему? Потому что у вас это, как говорит, мнение ненормально. Ами чӣ хел нависам? Зинда бошед. Хез, бира, хоб кун. Мо до соат 3:46 дара хоб. Хоб, фалот кардам, Исмоилҷон, фаъолият кардам. Исмоилҷон, зинда бошӣ. Сайфулло, Зинда бошӣ. О, Марьям точно. Ай, комментхониро я чишидӣ. Можно то мне тоже чай? Хорошо, давай заходи на чашку чай, на, бери. Вот смотри, у нас какой дорога чай. Дорогач, как переводится по-таджикски? Два рага есть у него. Извините, Игорь. Я неправильно написал. Нет, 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 Игорь, вы правильно напишите. Снег почему не убираете во дворе? Теперь мы не убираем снег. Теперь мы оплатим, и вы будете убирать. Прости, прости, зинда бош. Модам Самир Марьям, могу чи нависам. Хороший вечер, очень вкусно. Зинда бош, а теперь здоровья тебе и твоей семье. Спасибо, Игорь, спасибо тебе. Вот у всех наций есть плохие люди и есть хорошие люди, да? Смотри, Игорь. Вот Игорь напишет хороший комментарий, да? А вот это, который есть здесь, не знаю, наверное, его имя это по-украински написано, да? Это не русский, наверное. Файсал, Файсал. Файсал это не русский имя, да? Это как, не знаю, это какое имя, но плохие комментарии напишет. Не знаю почему. Очень вкусно было. Гулбахор, спасибо, спасибо тебе, огромное спасибо. Приходите еще раз, мы будем вас ждать. Всегда приходите. Когда хотите, приходите к нам. Здоровья тебе, твоей семье. Спасибо, Игорь. Самир майли, баъди эфир. Урусоро тоҷикӣ ёд метиҳ, ака Исмоил. Ёд метиҳем шуно, маҷбур ёд кунам. Ҳичи хӯрданӣ нести, дига хӯрданота ёд мекунем. Гап нест, Мавҷигул, за снег чётко придумали. Да. Вячеслав, да. Чӣ ба ака намедонӣ русия? Медонам, чалапала. Я чалапала знаю. Ты лучший таджик бош. Зинда боши, Игорь. Спасибо тебе огромное. Браво, браво. Ютуб, молодец, браво. Хорошо, салом, чёткий гуфти, акаҷон. Шатрам навис, ҳамамон дӯст мешем. Зинда бошен. Иҷа шиносоӣ рафта, чи рафта, ҳол чётко удалить мешен ҳар дутон. Ака Исмоил, ягон бор мамашкат ба калуш зада. Эй, ҳа, ҳамқа калуча пекараган ма ки ака если чо чӣ хеле сози. Духи не хватит их, да, брат? Да. Салом, брат. Ва алейкум ассалом. А вы шашлик готовите? Да, готовим шашлик. Исмоил, вақтҳои элакбозиёта нақл. Элакбозӣ чӣ хеле? Абдуллаева Абдулла, элакбозӣ чӣ хеле? Абдуллаева Абдулло, садқаи номи Абдулло шавӣ. Ту мана гапи безеб нависондӣ. Ту муханнаси? Чӣ ту? Калтакалос мешумо? Гаштагар. Калтакалос. Алҳамдулилла, соз шумо пурсем. Зинда Исмоил, девонаш кардем. Хоб, мефаҳмед шумо форсиро? Бале, хати форсиро мефаҳмам, бародар. Хати форсиро мефаҳмам. Таҷики лучший, саломат бошӣ, шукронаи Аллоҳ. Мефаҳмам хати форсиро, камтарак, камтарак, камтарак лакка мехӯрам. Ихе мисли шумо хонда неке мехонам, мефаҳмам. Алҳамдулиллоҳ. Агар як бор ба ҳамин чойхонаи шумо орзу надорам дига, бро. Сафаралӣ Мурод, зинда бошӣ. Азарбайҷон. Агар як бор ба ҳамин чойхонаи шумо орзу надорам дига, бро. Чё, Сафаралӣ Муродов? Азарбайҷан желе Арян Файсал Худо гуфта. Зинда бошӣ, ҷиёнат соз шудака. Кия ҷиёнам соз, ҷиёнат соз шудака? Кира гуфтистай? Ошои хита як бихӯрам орзу надорам. Зинда бошӣ, биё ҳатман. Акаи Ёсин, телеграм дорӣ? Ирӯз алҳамдулиллоҳ ҳайран реаниматсия буромад, палата гузашт. Ин Файсал тоҷик будааст. Аз пушти эфират ман нав якта хӯрдам, бура хоб кун. Худо шифош битӣ, ака. Саломат. Кай тарафҳои Москва меоӣ? Тарафҳои Москва, иншаалло, Тоҷикистонро биём ба телеграм дорем. Эй, Марьям! Аялав чорни мекунем, о? Эфирм часпидан дадаромад. Як байдай ки медонаш ханда кунӣ гул. Ман худам медонам. Як ханда куней гул, як ханда куней гул, як ханда куней гул, лаби хандоната садқа. Эй ғунча даҳон хирмани дандоната садқа. Як ханда куней гул, як ханда куней гул. Он бизнесмен теперь. Да, Файсал, я бизнесмен теперь. И Файсал тоҷик будай? Оҳ, ту Файсал тоҷики, худо гира ту бори миллатфурӯша, хоини худозада, саги лаин. Ту тоҷик бошӣ, худозадаро гире дор каше. Миллатфурӯш. Исмоил дар кӯдакӣ салом. Оҳ, ту миллатфурӯши хоин. Исмоил ҳам харгӯшак чӣ меша бо забони русӣ? Харгӯшак, заргӯшак. Хеш маёзор, зеро ки Абуҷаҳл мусалмон шуданӣ нест. Таббат яда аби лаҳабин ва таб. Зайчонок мешда. Боз хандид. Что такое хоин? Месси, например, вот этот, вот ты хоин.